Салом алейкум, дӯстони азиз. Мо дар Арабистон ҳастем. Фуромӯш накунед, ки мо ҳамроҳи Бургантур ҳастем ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, пешакӣ хоҳиш мекунам, ки слишком строго моро судить накунед. Мо якум бора омадаистем, шояд ки дар наворҳо бисёр хатоӣ бошад. Яке аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки судить накунед. Ҳақам надоред, ки судить кунед. Танҳо Худованд бандара судить мекунад. Ба ҳамин хотир, бародаро, эҳтиёт карда дар комментария нависед, ки дили як касро хафа накунед, наранҷонед. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату, бародарони азиз. Беҳтарин ва хубтарин ва калонтарин тасбеҳе, ки дар ин ҷо фурӯхта мешавад, машоаллоҳ. Ин барои кӣ боша, ки истифода мебурда боша? Ира чанд пул бидаӣ? Бисмилло бугӯя, бурхатябу дар гардан дастку я суратат гирам. Салом, бародарони азиз. Ҳозир мо ба кӯҳе, ки Қуръон нозил шуда буд, Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳамин кӯҳ буд, ҳамҷа биромадесем. Машоаллоҳ, чизе ки дар ин ҷо мешавад, мо ба шумо нишон медиҳем. Бо мо бошед. Чунин ҷойҳо дар сайтҳои интернетӣ беҳад бисёр аст навор гирифтагишон, аммо ба пуррагиш нест. Иншоаллоҳ, ки мо ба пуррагӣ аз поён то боло баромада наворбардорӣ мекунем. Ҳо, номунҷа иншоалло ба шумо нишон медиҳем. Ҳазрат, ҳаракат кака. Тачкои ма қад шуда? Ана, бародаро, 3,5 километр баландӣ дора. Ҳозир бо дар бораи таърихи ин кӯҳ ба пуррагӣ мефаҳмем. Пешай биромадан меги, ки любой кӯҳ биромадагим, любой ҷо мебиром, зуре итарай утарай медри. Бисмиллаҳ. Маълумоти пурра мухтасар, марҳамат. Вақти биромадан гап занед, на. Не, алҳамдулиллоҳ, чӣ мекунӣ? Боло ки мебурем, ҳамаша иншоаллоҳ баъд қисса мекунем. Қисса мекунем. Агар бародарони азиз, дар ҳақиқат биромаданаш хеле қин аст. Ки Гап задан нест, нафас кашидан қин меғалта. Машоаллоҳ, инҷа ӯ хеле баландӣ нест, ки зурат я намуд баландӣ аст, ки 99% нагрузка, нафасат негирад. Çıkamazsın ya. Çık be. 10 kilo verirsin valla. 70 sene bir para vereceğine buraya iki kere çıkayım daha. Ne? Мега, 10 кило хароб мешавад. Ҳаминҷа мебурем, мефта 10 кило хароб шуда. Худа чанд кило хароб шудагӣ? ايش؟ О, биромади, фуромади, чанд кило хароб шудӣ? والله انا لا اعرف، يعني انا اعرف لغه تركيا، اللغه العربيه. انت منين؟ كلم كلم اذا بالعربية، احنا حجاج من روسيا. Тоҷикӣ гуфтестама. يا حجاج روسيا، ما شاء الله. لو تعرف تتكلم بلغة فارسية اذا. ممكن انا اتكلم لغه تركيه؟ لا، لغة فارسية. انا لا اعرف لغه فارسيه. لغة روسية اذا. Переводчик. عربي، يتكلم بلغة عربية، انا اترجم. والله انت تعرف اللغه العربيه؟ كيف لا اعرف؟ ما شاء الله، انت فين تسكن؟ ارطغرل. فين؟ لا لا، انا ارطغرل. في اي مكان؟ في اي مكان في روسيا؟ داغستان؟ لا لا. تاجيكستان. في هنا في شمال، قريب الى سيبيريا، يكاترينبورغ، مدينه يكاترينبورغ، نعم. ايوه. Чанд бор биромада, инҷа фуромада? هذا كم مرة جبل صعدت؟ نور. كم مره صعدت؟ كم مره؟ ممكن ساعه. لا، انت كم مره صعدت أو انا نزلت؟ واحد مره. واحد مرة. انا اليوم؟ انا صعب، لا لا لا, لا، قبل 20 سنه. اه، 20 сол пеш аборамаги биромадаги буда ҳамиҷа. Only one time. ايوه، انا كان شباب، لا، الان انا شيخ يعني. خصوصا عربي نمیدونم، با همون ترکی هم گفتم گرفت، کسی نمیفهمد ترکی. انا رئيس القافله. ها، رئيس القافله. القافله يصعد، انا انتظر هنا. شوف، انت الزعيم، امير، ها، صح؟ ايوه. انا اعزل نفسي والله الزعيم انا، لكن انا اصعد، وانا اذهب الى طاق ان شاء فين الله. قابله هنا؟ نعم. فين قافله؟ انا انتظر، ياتون الان. اه، ياتون الان، ما شاء الله ما شاء الله. Саломат бошем, бародарони азиз. Бигзор, ки нафароне, ки Гирифтам. Майда майда мебурам, нигаҳ шафера, дуди мошин бирома. Ё биро, е, ма бача, дар боло чой мезанӣ. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد. Дӯстони азиз, почоро бар задем, машаллоҳ, там тора мебурем ва мебинем, ки чӣ қадар одам мебура. Ака, иҷа ҳоз ман мегум сабабша, ки барои чӣ мардум тез шарпар мешаванд. Кутале, ки шумо иҷа мебинед, ин кутале, ин баландии кӯҳ қариб 75 градус баланда, чистай, ростай. Ба ҳамин хотир тезтар одамо шарпар мешаванд. Ана. ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਤੈਨੂੰ ਨਾਲ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਦੂਜਾ। Поёнам кам. ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ। Бародари азиз, агар баландии кӯҳӣ боша, мақсад роҳи морморак меган, машоалло, роҳи морморак баромаданаш осонтара. Вақте ки боло ба боло ҳаст, машоалло, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, зурд меяд. Як бор боло мерай, меёй. Мардам мега, ки 10 кило хароб мешавад. Ба ҳамин хотир кӯя бирем, фурем, хайк мавқа хароб ина мешавам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, лекин мебурем, худо хоҳад, мебурем. Ай баланди кӯ мо мебинем ва ба шумо нишон медиҳем ҳамн ҷое, ки мо гаштем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим, ин қадар азоб нест, азоб хай, ба як калимае бигем, ин азоб накашидем. Тамом устухоне, ки дар бадан дорӣ, дар инҷа уже аллакай мондагиро ҳис мекунам. Гарчи агар ҳамиқа гаштем, монда нашидем, дар инҷа мондагиро ҳис мекунӣ. Нафаре, ки тӯли чандин сол, рӯз яки вақт надавидааст, раҳ нагаштааст, чунин баландиёро набаромадааст, агар иҷа броя, дили шайданаш меброяд. Машалло. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом. Turkish? Hindi, Hindi. Indian. नमस्ते, मेरा दिल प्यार के। सलाम। Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. Ҳиндиое, ки мусулмон ҳастанд, алҳамдулиллоҳ. Салому алейкум. Ва алейкум من أين أنت؟ Аллоҳ шукр. من أين أنت؟ English. English. Do you know English? Yes, only From English. where? From where you are? From Russia. From? Yes, Russia. Russia. I live in Tajikistan, but I work in Russia. ما شاء الله. And, I'm and from you? India. From Yes. India. You? I'm from India. Mashallah. Which city? Yeah. Which city? Do you know Kerala? No. Kerala, No, Kerala. One of the place. Some of the actors in the Kerala. Yes. Do you know? Yes. Who? Kochi. Kochi? Calicut. Calicut, do you know? Calicut, Kochi. No, maybe. Maybe I know. Okay. So one of the most largest city of Kerala is Kochi. Oh my God. Very good. Very high. Yes, very high. You first time? Yeah, no. This is my the three time. Let's go. I see. Yes, okay. Let's go. Okay. Let's go. I see how you are going. Oh my God. Бародарони азиз, ин бародарам аз шаҳри Ҳиндустон ҳаст. It's a live video. Yes. We're broadcasting live video. Yes. How many viewers are there? 70,000. Okay, very good. This is the 17. Mountain where Yes. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was Sallam. Sitting before his birth. The Jibril came with the Holy Quran. Mashallah. Only the if history. Only if I go to high mountains, it will be very difficult for me because I said you let's go with me. Okay. It will be easy together. Yes. Togetherness is a very good. Yes. It will help us to do something. Yes. Thank you very much that you come going with me. What are the conditions of Russia? What about the Islamic situation? Alhamdulillah. In Russia, I have Catholic and Catholic, yes, and the Muslim and each others, all of the. Okay. I have heard, I have learned from the history that Russia was destroyed by communism. Do you it's right? No, Islam was No. Islamic no, ideology no, was no, no. destroyed. Islam, no, no. Islam, a lot of many, many. So, a lot of many Muslim live in Russia. Every Friday, go to pray. Only Friday they go to masjid. Yes. Only masjid. Friday. No, all of the time, but all of the coming, a lot of people from all the city coming to the Jum'ah namaz, to the masjid. It's very difficult, yes? Eh? It's very difficult, yes? Difficult. So difficult. Very Is it the high. first time for you? Yes, First time? yes, it's my first time, mashallah. For Your good name, please. Parviz. Eh? Parviz, Parviz. Musharraf. Yes, Parviz Musharraf. mashallah. Sit down. It's very, The name of Pakistan. yes, Prime mashallah. Minister, you know. Sit. Mobi, then sit. Tell me please about this place. Okay, just just rest, my friend. Yes, really, it's very difficult, but so more time we will go to high of the building. خیلی مشکل است مشکل है مشکل که خیلی مشکل است این کوه که رو ما میبینیم این کوهی که ما میبریم شاید که ای بلند باشه در اینجا بهت مونده شوی تیزتر میبینی. Oh my God. Okay, tell me about this place. You three time come here. This is the mountain where Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam salam. Used to visit to sit here before his wahi, and then Jibril, the messenger of Allah, came to him with the Holy Quran. The first word of Quran, Iqra, was revealed to him, and then he came. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam came to his home suddenly with shivering and told to his wife to take what I can say for the Shirt, shirt. Shirt, Shirt. Yes, dresses. Ah, yes. And then Khadija radiallahu anha embraced Islam, and she went with him to Warqat ibn Nawfal and told everything that he has seen here. And Warqat ibn Nawfal told that yes, that is the messenger of Allah. That is Jibril alayhi salatu wassalam. And these all histories are there. Okay. Thank you very much. Бародари азиз, ҳозир дар бораи пайдоиши сураи Иқра, салом алейкум. Сураи Иқра дар бораи пайдоиши сураи Иқра гап зан ки ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам вақте пеш аз ваҳй омадан дар ҳамин ҷо омада истода буд ки Ҷибраил Jibril come to him, yes? Yes. Ва ҳазрати Ҷибраил мебиёд мега ки ҳазрати Муҳаммад at first said read, yes? Read, Iqra. Eh, Iqra. He told, "I don't know how to read." Then again he told, "Read." Then again he repeated, "I don't know." Вақте ки назди ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам меояд мега ки хон мега ки наметавонам хонда не мега хон and then Iqra. Iqra. Then after three times he Jibril embraced him and then he read. Ҷибрил дар ду бор такрор мекунад баъд сеюм бора ба he to himself, yes? Yes. Баро мега ки мақсад ай тараф худованд амр шудааст ки ту хон вақте ки ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам сар мекунад he beginning to read, yes? Yes. Баъд сар мекунад Иқра. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى. Ҷазакаллоҳ. إلى آخر الآية. Омин. Бародарони азиз, баъд сураи Иқра дар ин ҷо пайдо мешавад. Мошаллоҳ, аллакай ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ки хондагӣ набуд дар ягон ҷо ҳарф намешинохт нависта наметонист ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам not write, not reading, yes? Yes. He was not illiterate. He Because was illiterate. Yeah. Because he did not learn how to read, how to write. Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳам на хонда метавонист ва на нависта. Ба ҳамин хотир ҳазрати Ҷабраил мебиёд, мега, ки бихон, мега, аз амр шидагиаст аз хонам, ки бихон. Мега, ки чӣ хел хонам, ки ман хондагӣ нестам, намедонам. Дуюмбора мега, мега, ки ох, намедонам. Баъд сеюмбора аллакай сар мекунад хонданам. Мошаллоҳ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Исман? Исман? Ibrahim. Иброҳим Парвиз. It's my friends. Yes, from India? From India. You are from Tajikistan. Let's go. Mashallah. Okay, see you soon. Okay. Бародарони азиз, чӣ хеле ки фаҳмидем, дар ҳақиқат ин кӯҳ ҷое аст, ки барои пайдоиши сураи Иқра аст ва пайдоиши хондани ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ҳамин ҷо сар шудааст. Бародарон, ба ҳамин хотир тӯли чандин солҳо одамҳо аз тамоми гӯшаву канори дунё, яъне аз Ҳиндустон, Покистон, Арабистон, машаллоҳ. Алайкум ассалом. Your name? Parviz, Parviz. This live is going through Facebook? Yes. No, YouTube. YouTube. Yes. YouTube. Can I take tweet from Son boy. Just give me a right. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Канали мо яке аз каналҳои шаҳри Екатеринбург мебошад, ки дар байни ҳамин блогерҳои тоҷик аввалин блогер ҳаст, ки бар худи шаҳри Мадина ва шаҳри Макка, яъне ҳаҷ омада истодааст. Ба ҳамин хотир Sun Boy in English. Sun Boy TV. Бародарони азиз, ба ҳамин хотир ин дӯстои мона, ки мебинед, ин бародарои моро мебинед. Дар ҷо English. Sun. Yes, Sun, Sun, Son. S U N. Yes, Sun Boy. My baby, B baby O Y. boy. Yes. And Sun Boy. Bir türlü bulamadım. Bana yol yardım edin. Bana bir yol yardım gönderin. Boy TV. Yes. Just a minute. Sun Boy. You write Sun Boy TV. Just a minute. No. Сайти бародара биёем ки. Sun Boy TV Екатеринбург бизанем, мезанам меша. Эбра. Дар YouTube. О, иншаллах. Чӣ бизанем? Just I write this quickly. Чӣ бизанем? Just a minute. Sunboy TV Ekaterinburg найсем. Sunboy TV Ekaterinburg. Just a minute. It's our. This is ours. Ah. TV Екатеринбург. Oh. Mashallah, this our. You have this, the script. Yes. Ман мегӯм, дар YouTube мезанӣ, шуи тамом. Look all of the this all of the Medina and Mecca, all of the. This is the live now? What? Where is the live now? Yes. No, really, I go. At first, I video. That you Yes, inshallah. Assalamu alaikum. Чӣ дадурен? YouTube дадурен? Рӯиш кам дар гурӯҳ рӯиш кам. Ҳозир рӯиш кам медурен. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. На, бародаромон бо аз худи шумо аз Тоҷикистон омадем, ки Россия? Москва. Якум бор омадед? Ба кадом ҳамон паспорт? Ба паспорт тоҷикӣ. Шумо хурсанд ҳастем, ки ҳозир надоштани паспорти Россия барои мо он қадар мушкилие нест? Хурсанд ҳастем ё не? Ки кардааст, ки накардааст, мо накардам Русия. Накардем ва мехостем, ки ба осонӣ ба инҷа расем. Саломат бошем. Сабук нест, агар российский дошта бошӣ, арзона. Арзонтар аст, а? 14-15 ҳазор фарқ дорад билетҳои Москва. Ой. Саломат бошем. Бародарони азиз, чизе ки шумо дидем, бародарон аз Тоҷикистон ва тӯли чандин солҳо дар дигар шаҳрҳои Россия кор мекунанд. Баъзеаш аллакай аз 2 сол зиёд патент супорида шудана, иншолло, налог дорем ва мехостанд, ки аз ҳамин шаҳрҳои Россия ба ҳаҷ биёранд, лекин имконият набуд пеш. Қим буд. Пештар, беҳад қим буд. Ҳатто ба патент ва прописка омада намешид. Боз мешавад. Ҳозир каме имконият пайдо шудааст ва дуогӯи он ҳастем, ки ин имкониятҳо бисёртар шаванд Бале, бале. Ва ба мардуми тоҷик ва ба нафароне, ки мехоҳанд ба ҳаҷ, орзу доранд, ки биёянд. Ҳамаи мардуми тоҷика насиби гардона ба ин маҳкамаи муқаддаса. Парвардигори падарону модарони моро насиби Ба ин рӯз гардона, ҳамаи мусалмононро ба ин рӯзи муқаддас барасонад. Саломат бошед. Ҳама Худо ба ин рӯз бирасонад. Чи муроди мақсад дорам, ба муроди мақсадшо бирасонад. Аллоҳ акбар. Омин. So, саломат бошед, ҷазакаллоҳ. Алҳамдулиллоҳ. Бародарони азиз, чӣ хеле ки гузаштагони мо дуо карданд, ки фарзандони мо, ояндаи насли мо, Худованд дар ҳамин ҷо насиб гардонад. Гарчи бисёре аз падару модарони мо, ки хеле умеди омадани хонаи Худо доштанд, яъне Макка Мунаввара ва Мадина, Мадинаи Мунаввара ва Макка омаданӣ буданд, Худованд насибшон нагардондааст, лекин иншоалло ки боварӣ дорем, ки дар намозошон дуо карданд, ки насли мо, насли ояндаи мо ба ҳамаи ҷойҳои муқаддас, ки Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам қадам мондааст, бирасанд. Шояд ки ин дуои онҳо буд, ки имрӯз мо, мана ин бародаро, ба ин ҷа расидаем. Шукронаи Худо. Ва боз баъд аз онҳо мо дуогӯ ҳастем, ки Худованд насли наврас ва насли ояндаи мо, яъне мардуми Тоҷикистона, Худованд ҳамин ҷойҳои муқаддас насиб гардонад. Омин. آمين يا رب العالمين. Саломат бошем, бародарони азиз. Сафари зиёратиро давом метиҳем ва мебинем, ки нафаре, ки дар ин ҷо шарпар мешаванд, монда мешаванд. Дар ин ҷо об аста. Боз мепурсем, оби Замзам аст? Замзам? No Zamzam. Why? All of the people come to here to drink Zamzam. It will be very good if it's Limon, limon. Okay. Lemon or water? Ah, limon. This is water of lemon? Ah, yes. Oh my God. Бародарони азиз, дар инҷо чӣ хеле ки мебинем, оби лимон аст. Нафаре, ки давлениашон паст мешавад аз хӯрдани оби лимон, дар инҷо омада оби лимонро мезана, ҳаминҷа ҷамъ мешавад, то поёна меравад, мемира. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, нагуфта намонад, ки нафаре, ки дар ин ҷо мебарояд ва аз бари боло меғалта, мезана, ҳамҷа мемира, арабо ҳаром ҳисобш мекунанд, ки ҳаром мурда ва я дар гӯристони Бақия раҳ наметиҳанд. My friend, do you know when the people come to here, some people, and go from this, some people come to die here, but Arabic asking it's haram, not to do in Bakia. You know about it? Just tell me once again. Tell me. Some, if I'm died here, I will die here, not good. It's a haram, and not do me under the ground. Give me and full of the Arabs. No. Where we're here. Yes, When we die here. Die here. Who told that? It's really. Yes, it's really. Think about it and look to find this about. Okay. Салом алейкум рахматуллоҳ. Монда шиди, акаҷон? Чӣ қадар монда шидӣ? Камака сухан аз маълум аст, ки чӣ қадар чанд қашидааст, ки ҳоли на боло биромада, на дарида. Барои он кам мушкилӣ дорам. Ва ба дигарон чӣ гуфтанӣ, бародар? Аз сабабе ки мана барои шумо баромадан хеле мушкил аст, чӣ гуфтанӣ ба дигарон? Гуфтанем, ки ҳаракат кунам, дар ёшишу биён якам ва дилмш ки хушу машқ кунам, ки инҷа камда фарбе боша, агар қина. Мо вақт қайд бародаро поён да будем, як бародар ҳамин араб дар онҷа шиштагӣ буд ва гуфт, ки вақте ки дид ӯ қадар 100-120 кило боло аст, гуфт, ки боло мебурои, мефурои, 10 кило хароб мешавад. Шумо чӣ фикр доред? Иншоалло, мо ҳамин ният дорем, ки агар 97 кило будам, мумкин ки як 87 шам бисёр хуб мешавад. Саломат бош, хайр, Худо муфатиш. Худо нигаҳбон. Дӯстони азиз, дар ин ҷо як гурӯҳ, ба ғайр аз гурӯҳи мо, боз мардуми тоҷике дар ин ҷо ҳастанд, ки аз тамоми гӯшаву канори Россия бо паспорти русӣ ё ки ба орзуҳои деринаашон расиданд ва аз инҳо мехоҳем, ки як дуо барои шумо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот. Баро ҳар бародаро, ҳар чӣ ки метавонӣ, дар ҳамин ёшиту, дар ҷивониту бие, ки камтар сину сол ту рава, дар хел шароито фуромадан, фуромадани шумо бисёр мушкил мешавад. Ба ҳамон хотир гуфтагӣ ҳастанд, ки ҳар як амале дорӣ, дар ҳамин ҷавонӣ бикун, ки дару пирӣ дигар аз дастати коро мушкила. Мушкила омадан ё наомаданаш. Ва охири даъвона алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Худованд яке яки шуморо насиб кунад, биям ҷоро зиёрат кунем, ҷои муборак, ҷои муқаддаса. Аллоҳ таоло ҳама гуноҳторо иншоалло ҳифз мекунад. Сидқан дуо кунем, иншоалло ба ҳар муроду мақсаде ки дорем, иншоалло хоҳед расид. Худо бародар ҳаҷи шуморо қабул кунад, Худо қувватон тия, ки ба боло бирем, ба осонӣ хайф омаданаш осон аст, машоалло. Kanalımda подписаться, подписаться иншаллоҳ. Иншалло, Самбои ТВ Екатеринбург тамошо кунем, Худо хоҳад. Салом алейкум. What will you do here? No speak English. Ah, what is this? Eh? You do all time, you do here? You do time, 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 time? No English? No. Arabic only? شوية شوية. Which language you know? Language you know? You Urdu, speak it Urdu. Urdu? Машаллах. Ҷазакаллоҳ. Бародарони азиз, дар инҷо чӣ хеле ки дида истодем, ин бародарам дар инҷо, машаллоҳ. Меҳнат. Okay. Video बना लो, सदका दे। Машаллоҳ. You want to, I have to pay? Money. Okay. I first I go there and I think about it. Okay? Thank you very much. Бародарони азиз, чӣ хеле ки шумо дар инҷо мебинед, салом алейкум. Чӣ хеле ки дар инҷо мебинед, бародароне ҳаст, ки дар инҷо ҳамин роҳҳое ки дидаистед, баъзес халиса лиллоҳ мебиёд, соз мекунад, ки мардум дар ҳамин роҳ ба осонӣ баромада раванд ва баъдан боз ҳаст бародароне, ки дар инҷо мебиёнд, специально меистанд, дута сета лестница соз мекунанд ва маҷбур мекунанд, ки мардума пул тиҳанд. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, ҳамаи мо шумо медонем, ки хайри халиса лиллоҳ ба нафаре карда мешавад, ки намепурсад, ҳар коре ки мекунад, дар роҳи ризои Худованд. Мо шумо албатта ақл дорем, ки вақте ки чунин корҳои шоиста, чунин меҳнатҳои халиса лиллоҳро мебинем, албатта чӣ кор мекунем? Ба хайр саховат даст дароз мекунем. Салому алейкум. Ҷазакаллоҳ. Бародарам бошад, инҷо як сумкара ҷамъ кардааст, ки пакет мусор аст, ҷамъ мекунад. Касе ки чизи партоя, ин бародармо дар инҷо ҷамъ мекунад. Дар вақти оҳиста оҳиста рафтани шумо на он қадар мушкили мушкил аст баромадан. Дар ҳолате ки шумо давидан мебироед, чақонӣ мекунед, тони мирара мебироед, баъдан аллакай хеле қин мешавад баромадани шумо ва шояд ки дили шумо зана. अल्लाह शफा देगा, रब्बन करीम दुआ बिस्मिल्लाह सही दुआ सही। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू का बिस्मिल्लाह सही दुआ रब्बन करीम। Ина бародаро, иншоалло ки мебирем ва боло мерем. Пулотон майда мекунӣ? Ин айҷа майда мекунам. Пул майда мекунӣ, ака? चटका मैदा है। Майда ҳе, машалло, ина майда мекарда. Пул майда куна, ака, ҳам бидаем ҳаминҷа. Бародари азиз, саломат бошед. अजय दुआ बाबा। Машалло. माशाअल्लाह बाबा, माशाअल्लाह, अल्लाह कबूल, अल्लाह राज़। Худо хоҳад, иншоалло, қариб шиде. Ya Allah бабе дуа. Машаллоҳ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Машаллоҳ. Мегӯянд, ки ба танҳоӣ як чӯ шикастанаш осон мешавад ва дар бисёрӣ қин мешавад. Мо дар бисёрӣ, иншоалло, ки якҷо ҳамсӯҳбат шида, ҳамсӯҳбат мешем, Худо хоҳад. Ҷазакаллоҳ, ҷазакаллоҳ. Okay, I'm speaking. Just how, my friend? It's okay? Дар инҷо ҷои охирӣ ва ҳа чӣ ҳаст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Якҷоя шида, иншоалло, ки мо якҷоя ба осонӣ, бародар, осон шидан барои мо. Вақте ки якҷо мебароем, ба хости Аллоҳ осонтар мешавад, ҳамсӯҳбат мешем ва парешон аз он мешем, ки мо баромада истодаем, ва парешон аз он мешем, ки пои мо монда шуда. Ба ҳамин хотир, бародаро, шукронаи Худо, ки дар ин ҷо пайдо намудем, ҳамсӯҳбат шудем. Ҷазакаллоҳ, машаллоҳ, молодец, бачаи хуб ҳастӣ. Худо ана ана. Бародарони азиз, чӣ хел ки мебинед, дар ин ҷо ҳоҷаи ҳалакай мардум одат кардагӣ. Ана баъзеаш ҳатто тоза намекунад. Мистер, sorry, салом алейкум. Why you not cleaning and asking give me money? Why you not cleaning? Do you see, you have to clean. Okay, clean. When I come back, I will give you money. Иншаллоҳ. Иншаллоҳ. Okay? Thank you very much. Бародари азиз, дар инҷо чӣ ки мебинем, бародарам дар инҷо истода ва гирд атрофаш хеле чиркин аст, ҷазир аст ва тоза намекунам, истода ки пул гирам. Салом алейкум раҳматуллоҳ. Ҷазакаллоҳ. Мана ин бародаре ки мебинед, дар инҷо аллакай ҷамъ карда. Ин ака типа доказать мекунад, ки то что ма дар ҳақиқат кор карда истодам. Салом алейкум. You cleaning here? No cleaning? Okay, it's yours? But why you are not cleaning? Why? Urdu. Okay, Urdu, man, yeah. I can, you can do it, yes? Huh? Jazakallah. You staying here, but no one man give me you money. Clean little, little. English معلوم ما في. Okay, yo, clean, clean, little, little, clean, clean. Thank you very much. Бародарони азиз, мо шукронаи худо ҳақ надорем ба ягон кас дар нафси сафари ҳаҷӣ, ба нафси вақте ки мо мебинем, то ки дар ин ҷо дар ҳақиқат мардум орзу доранд, ки ба боло бироянд, ва нафароне ҳастанд, ки дар ин ҷо як манадиня чӣ хел мусор зиёд аст. Онҳо аз саат то бегара пула ҷамъ мекунанд, тоза намекунанд. Ба ҳамин хотир ман дидем, ки дар пеши мардаке, ки дар он ҷо истодааст, аммо дар он ҷо истодааст, аммо тоза намекунаду пул пурсида истодааст. Барои ман ҳамона як пурсидам, ки чаро дед инҷа тоза намекунӣ ва пул мепурсӣ? This is Oh my God. Okay, good, my friend. Thank you. Jazakallah. Машаллоҳ. Ина дидем, бародарҷон, вақти нишоншон мети баъд мегирам. This is Zamzam? Ah. You are doing this. Thank you. Jazakallah. Jazakallah. Ана инҷа хел бародармон раҳ соз кардам. Бинем, чӣ хел хушрӯ шудага дар вақти биромадан. Иншоллоҳ, ҳар рӯз ки агар яктаӣ кунам, иншоллоҳ беҳтар мешавад. Машаллоҳ. Ина бародармон. Салом алейкум. This is yours? Jazakallah. And I guess this? Okay, sorry. I put here. Okay? Иншаллоҳ. Машаллоҳ. Ина бародарони азиз. Jazakallah. Иншаллоҳ, иншаллоҳ. This is, look at this. Oh my God. Jazakallah. You asking money, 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 not cleaning. مامون مامون. Okay, I understand. Thank you. Бародарони азиз, чӣ ки дар инҷо дидем, дар ҳақиқат агар 10 фоизаш ба хотири Худованд, 2 фоизаш ба хотири Худованд бошад, 70 фоизаш ба хотири риё аст. Ва дар инҷо местанд, ки аз сар ту бегар пок шуд, метавонад, ки бо ду се ҷои дигар кунад, аммо намекунад, ба хотири оне ки пул ҷамъ кунад ирӯза шаб бо пагоҳ. Шояд ки ино ҳамин гадоӣ намекунанд ва ҳамин роҳро ёфтанд. Иншаллоҳ. At first I go to there. Yes, inshallah. I don't know, maybe I am not come back. I go. Иншаллоҳ. Inshallah. I don't know. Бародари азиз, ман ишора кардам, ки боло биромадесам, боло бирои фурӯ мақсад пул мети. Гуфтам, ки намедонам, шояд ки ман ҷигариш бар нагардам. Ҳамин бародаро беҳтарин сета кардааст. Салому алейкум. Куҷа дам бигир, ҳазрат. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародари азиз, мо ҳадаф намешавем, ба шумо саволҳое тем, ки ин дида истодем, ки хеле аҳволи шумо, мондагии шумо хеле монда ҳастед. Ва баъд аз оне ки шумо каме аз дафтаи шумо дам мегиред, иншоалло, ки мо ба шумо обе ки замзаме, ки аз заводи Замзам гирифта будаем, метавонем ба шумо як худ ташнагии худро шиканед. Ва иншоалло, ки ин обе ки ман метиҳам, дар охират барои шумо дар кор мешавад. Бисмиллоҳир. Бародарони аҳли ислом, мо сафари умра дорем. Бози дар сафар ба сӯи ғори Ҳиро, ҷое ки пайғамбари Худо ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам дар ин ғор паноҳ бурда буд бо амри Парвардигор. Ҳазрати Ҷабраил алайҳиссалом дар ин ғор барои ҳабиби Худо оятҳои қуръонӣ Сураи Иқроро дар ин ҷо таълим дода буд. Ин ғоре ки анкабут, душманон вақте ки мебиёянд барои ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро пайдо кардан, ба амри Парвардигор дар ин ғор анкабут болои ғорро тор метанад. Вақте ки душманои ислом меоянд, ки Муҳаммадро саллаллоҳу алайҳи васалламро пайдо кунем, онҳоро Парвардигор гумроҳ мекунад. Аскарони онҳо мегӯянд, ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин ғор паноҳ бурдааст. Боваришон намебиёяд, ки инҷо дар он ҷо шубҳа дар дили онҳо меғалтад, ки сарлашкари онҳо мегӯяд, ки дар ин ғор агар Муҳаммад пайдо паноҳ бурда бошад, ин тори анкабут дар болои маҳкам аст, дар инҷо одамизод даромада наметавонад. Аз шумо бародарон хоҳиш дорам, ки ҳар вақте ки сафар мекунед ба ҳаҷи фарзии умра, албатта бо роҳбалад Тоҷиддин, домулло Қурбон Тоҷиддин сафар кунед, чунки роҳбалади беҳтарин аст. Ман аввалин бор бо ӯ вохӯрдам, чунки аз тамоми ҷоҳои таърихӣ пайғамбари Худо ва саҳобаҳое ки дар давраи ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд ва ҳамаи минтақаҳое ки саҳобаҳо дар он ҷо хоб ҳастанду дар он ҷо ҷанг бар зидди куффор кардан, ҳама ҷоро Тоҷиддин бисёр забонҳои арабию урду, форсиву ҳамаро аз худ кардааст. Беҳтарин роҳбалад аст. Метавонед бо воситаи Тоҷиддин Қурбонов ба ҳамин сафарҳо биёед, чунки ӯ бисёр роҳбалади хуб аст ва ҳама ҷо шумо бохабар мешавед. Мо соли 2004 омада будем ба ҳамин кӯҳ, бисёр мушкил буд, вале ризогии Парвардигор, одамҳои хайрхоҳ ин роҳҳоро зинапоя кардан, барои баромадан бисёр осонӣ шудааст. Боқӣ Худо ҳофиз. Мо андак роҳ мондааст ба баландии қуллаи кӯҳ баромадан. Иншоаллоҳ, ягон мушкилие пеш нест. Саломат бош, баракалло. Исми шарифатон? Мо Ҳоҷи Пирумшо аз шаҳри Екатеринбург. Саломат бошем, бародари азиз. Хеле мо хурсанд ҳастем, ки имрӯз чунин олимо, чунин шахсони хоксор ҳамроҳи мо ҳастанд. Иншоаллоҳ, салом алейкум, иншоаллоҳ, ки Худо розӣ бошад, боз дар дигар ҷойҳое ки мо, иншоаллоҳ, Худо розӣ бошад, равем, боз бо ин бародароне ки илм доранд ва фарҳанг доранд ва аз ҳама хуб маданият доранд ва хоксор ҳастанд, ки ба саволҳои мо посух мегӯяд. Ба хотири Худованде ки моро офаридааст, ба хотири Худованд, ҳама аз инҳое ки шумо мебинед, ҷавобҳош фақат аз барои Оллоҳ ҳаст, ки бародароне ки ин ҷоҳоро надиданд ва ин чизоро надиданд ва намедонанд ва нашуниданд, ба гӯши онҳо мешунавонем, ба чашми онҳо мерасонем, ки бинанд ва совет метиҳем, ки биёянд. Ба ҳамин хотир ин бародарои мо, алҳамдулиллоҳ, меҳнати худро, гапҳои худро дариқ надониста бо мо ҳамсӯҳбат мешаванд, то ки дигарро. Салому алайкум, раҳмат. Ба ҳамин хотир дариқ намедоранд, ки бародаро биёянд, бародаро биёянд, тамошо кунанд. Ба чӣ хеле ки гуфтан, роҳбалати мо роҳбалате ҳаст, ки дар умра, дар фарзӣ хеле мушкил аст, ки ӯ бисёр одамҳоро беҳад дар фарзи бисёр одам мешавад, одамҳои бисёрро, одамҳои худашон монда, аз пушти ману ту ба ин ҷоҳо биёяд. Аммо вақте ки шумо фарзи мебиёед, иншоалло, ба умра ният кунед ё ки умра омаданӣ ҳастед, марҳамат, хати роҳбалад, роҳбалате ки номрош дар болои экран аст, занг занед, гап занед. Иншоалло, ки шумо аз ин сафари омадагитон 100% розӣ нашавед, агар 199% розӣ мешавед. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ин қатъи роҳбалати мо шумо оши наҳор намехӯред, шӯрбову палав намехӯред, омлет бо тухм мехӯред. Ба хотири бақувват шидан, салому алейкум, ба хотири бақувват шидани поотон. Ва дӯстони азиз, машалло, иҷа ҷои бо чӣ будааст, вазмкашиам будааст, ки чанд кило биромадӣ, фуромадӣ, хароб шудӣ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ин роҳбалади мо, вақте ки мо ҳамсӯҳбат шудем, бародари мо, эшони ума, эшони Анвар, бахшиш, эшони Анвар, вақте ҳамсӯҳбат шуд, роҳбалад гуфт, ки ин дигар роҳбаладо барои мо ош заказ кан, шӯрбо заказ кан, гӯштбирён, тандир кабоб мехӯрем, ҷой вай мерем, шумо чӣ ваъда метиҳед? Роҳбалади мо ба он кас ҷавоб дод: танҳо ман шуморо азоб метиҳам. Мақсаде ки манам хеле ҷойҳои зебо тамошо мебарам, на он ки шуморо мебарам, шумо ин тариқ коро мекунед, не, ё мусор мечинед, не, ба сайр гашт мебироем, ба зиёрати худо мерем, тавоф кардана нишон метиҳад, ҳаҷ кардана нишон метиҳад, ниятҳоро ба шумо мефаҳмонад, хеле ҷойҳои зебо меоратон. Ман ҳамин ҳамаш ба гуфте ки азоб. Ин шумо медонед, ин, машоалло, азоб нест, ин як беҳтарин роҳбалад аст, ки вақти худро дар рех надониста моро ба ин ҷо меорад. Набоша, вай метавонад, ки дар гостиница ём бакна, бигӯяд, ки ҷои маъқултона худтон такси гирен, раве. Ҳала такси ки меоя, маслиҳат мекуна, гап мезана, савдо мекуна, нарх мекуна, арзон мекуна, ки барои мо осон бғалта. Ба ҳамин хотир мо ҳам тавсия метиҳем бародармона, ки бо ҳамин бародар, вақте ки шумо ҳаҷи умра омаданед, омаден, ҳатто ногуфта ин план дар плани ӯ ҳаст, ки шумо ба чунин ҷойҳо, иншоалло, ки меравед. Вақте ки ман шунидам, ки аз бародар Анвар, ки роҳбалад чунин гуфтааст, ман гуфтам, ки мо бо шумоем, яъне мо ҳақиқӣ мерем, ҳамин хел ҷумъа, ҳамин хел мерем. Якчанд роҳбалади дигар буд, ки мақсад мо метавонистем ба он қатъи онҳо равем, аммо аз ани Анвар шунидем, ки чунин роҳбалате ҳаст, ки моро азоб метиҳад. Гуфтам, бигзор, мо ҳаҷ мерем, моро азоб диҳанд. Не, ки боварӣ дорам, ки шумо дида истодаи наворҳои моро, мо дар ҳамаи ҷо ҳастем ва аз оши наҳорам, аз хурду хӯрокам азият намекашем. Ҳама хурду хӯрокмонам, шукронаи худо, созад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Allah çocuğa hafız versin, hafız Allah sana gelin versin, torun versin. Саломат бош. Ватандор, аз куҷо ҳастӣ? Ассалому алайкум. Аз Мазори Шариф ҳастӣ? Не, برو, аз Зирот аст. Аз Зирот. Чандум бор аст, ки шумо ба ин кӯҳ омада истодаед? Мо дафъаи аввал аст, ки омадам. Ин кӯҳ, ҳаҷ чандум бор аст омада истодаед? Бале. Ҳаҷ? Ҳаҷ намеомадам, ҳаҷ дига не, ҳаҷ умра омадам. Якум бор ҳаҷи умра омадед. Чӣ хел аст барои шумо якум бор омадан дар ин синни сол? Фикр мекунем, ки аз 65 боло ҳастед, не? Баракалло. Бале. Саломат бошед. Чӣ хел аст, шумо худро чӣ хел ҳис мекунед? Шумо афсӯс мехӯред, ки, ҷазакалло, шумо афсӯс мехӯред, ки дар ёшӣ наомадед? Афсӯс мехӯрам, каш ки зиротарам биомадем, ба ҷавонӣ биомадем. Чӣ мушкиле буд, ки шумо дар ҷавонӣ фикр накардем ва наомадед? Иқтисод надоштам, пул надоштам, кор маҷбур набуд. Саломат бошем, бародарони азиз. Чӣ хел ки аз ин бародар мо, аз ватандор, аз худи давлати Афғонистон фаҳмидем, ҳар касе ки имконият дорад, дар ёшӣ биёяд, а? Бале. Агар шумо имконият медоштед, дар ёшӣ меомадед? Чанд бор, агар имконияти шумо васеъ мебуд, чанд бор ният доштем, ки биёед? Хеле, ҳарчи ки ба тавони мо буд, меомадам. Машоалло. Чӣ хел ки шунидастем, бародаро, ҳар ки қувват дошт, яъне пулш мерасид, меомад ҳар сола, ҳар сол бо ду бор, як бор умра. Як бор умра, як бор ҳаҷи фарзӣ. Машоалло, як бор умра, як бор фарзӣ меомад, агар имконияти ин васеъ мебуд. Ба ҳамин хотир, бародароне ки имконият доранд ва нафароне ки имконият доранд, шумо чӣ гуфтани ҳастед? Мо бародароне ки имконият дора, бояд биёя ба ин хоки муқаддас, ба ин ҷои муқаддас биёя. Бисёр хуб ҷо аст, бисёр хуб ҷои муқаддас аст, ки набӣ алайҳи салом ба ин кӯҳ дига инҷо Қуръони шариф барои нозил шуда. Ба ин хок дига бояд биёя дига, ки битона биёя дига, зуд зуд биёя. Машаалло, баракалло, ҷазакалло, алҳамдулиллоҳ. Бародарони азиз, чӣ хел ки шумо шунидеси, тамоми нафарони синни солшон рафтагӣ орзу доранд, умед доранд, орзу мекарданд, ки Худованд агар моро бойгарӣ медод, агар моро мисли шумо, баъзе аз шумо имконият медод, дар ёшӣ як сола ду бор меомадам, ҳам фарзӣ меомадам ва ҳам умра. Шукрона мекунем, шукронаи беохир мекунем Худованд мутаол, ки дар синни соли 34-солагӣ ана ман якум бор, салом алейкум, якум бор ба ҳаҷи умра омадаистам. Шукронаи беохир мекунем, ки ана дар ин синни сол моро насиб гардондааст. Ва мо ҳам гуфтанем, ки баъд аз навор тамошо кардани мо акнун шумо имконият пайдо намудед, ки аз ҳамин рӯз иборатан фикри ҳаҷ кунед. Як пешниҳоди хуб дорам барои шумо, ки бародарини азиз, шумо як баклажкаи 5 литра гиред. Ҳар он чизе ки бақия мемонад, бақия ин сдача аст дар вақти ҷои кор, мошалло, гирен, дар ҳамон дурун парфсан гиред. Тӯли як сол иншолло ки пули ҳаҷ мебирояд. Пули ҳаҷ аз 50 000 сар мешавад, аз 50 000. Вақте ки ман гуфтам, ки чанд рӯза мерай, ман пурсидам, чанд рӯза мерам, гуфтам, ки 14 рӯза. Мошалло, 14 рӯза не, як рӯза агар мешуд имконият, ман меомадам. Худо розӣ бошад. Инҷо бародарое ки шумо дида истодем дар инҷо, салому алейкум, салобот хонестам, не, Таҷикистон, мошалло. На, бародарони азиз, дар инҷо 20 риёл, 10 риёл мети, машалло. Дар инҷо омадем савдо кунем. Инаша 20 риёл мети? 20 риёл, 30 риёл, машалло. Бародарони азиз, can I do it? Let me please, okay? Бародарони азиз, чиқе ки шумо дида истодаед, дар ин ҷо як чанд намуд тасбеҳ ҳаст, ки беҳад калон аст. Барои нафароне ки шумо дӯсташон медоред, чунин тасбеҳ албатта гиред. Онҳо дар вақте дар хона будан ба ин тасбеҳ вақте ки менигаранд, орзу мекунанд, ният мекунанд, ки як бор гирем, он бародарро ёд кунем ва субҳаналлоҳ, алҳамдулиллоҳ бигӯем. Вақте ки ҳар як калимае ки онҳо алҳамдулиллоҳ, субҳаналлоҳ мегӯянд, шумо ин тасбеҳро бурдем, мошаллоҳ ҳаст. Иншоалло ки савобиятш ба шумо мерасад. Ин чанд пул, ватандор? 25. 25, 15, 15, 15, 25 риёл аст, бародари азиз, 25 сом и 45 сом. Бародарони азиз, хеле хуб мешид, ки шумо ба ин ҷо омада ин чизоро аз пеши худ медидед. Дар ин ҷо ватандоро ҳам бисёр афғон ҳастанд, ҳиндустон ҳастанд, Покистон ҳастанд. Хеле дар ин ҷо одамҳо зиёд ҳастанд, аз тамоми минтақаҳо меоянд ва дар ин ҷо чизҳое ҳаст, ки шумо метавонед аз ҳама ин чизҳо истифода баред. Об ҳаст, хӯред, мевагӣ ҳаст, тасбеҳ аст, гиред, тӯҳфа ба бародарони худ гиред. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. То бозӣ, дӯстони азиз, суханҳо боқӣ. Мо дар дурии зиёда аз 4 километр аз Байтуллоҳ, аз хонаи Худованд қарор гирифтагем ва баъд аз Байтуллоҳ, баъд аз Каъба хонаи Паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам аст. Хуб, ки он ҷо ҳамроҳи Хадиҷа Уммулмуъминин алайҳиссалом дар он ҷо зиндагӣ мекарданд. Паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳар вақто ки дар ин ҷо дар ҳолати тоату ибодати Парвардигораш буд ё ин ки дар роҳи бозгашт, сафари дигараш, дар ин ғори Ҳиро буданаш, сафари бозгашташ Тоиф, ки то ҳанӯзам амни Паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар Қурайш амниш набуд, дар ҳамин ғори Ҳиро, дар болои ана ҳамин кӯҳ меистод ва Уммулмуъминин Хадиҷа разиаллоҳу анҳу таала анҳу ба ҳамин ҷо барои вай таом меовард, гоҳе як бор, гоҳе ду бор. Ҳатто пеш аз паёнбариаш ҳам дар вақти чарондан, дар вақти нигаҳдории чорво Паёнбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҳам ба ҳамин баландӣ мебаромад ва чорворо мегузошт дар ин ҷо, худ ба тоату ибодат дар ҳамин ғор машғул мешуд. Ва Уммулмуъминин модарамон Хадиҷа алайҳиссалом бар ҳамин ҷо рӯзе гоҳе ду бор, гоҳе як бор бар ҳамин баландие ки намози биромадем. Баъзе ҳоҷиҳо гуфтанд, ки не, намебурем, мушкил аст, қим будааст. Баъзеҳо биромадан, гуфтанд: оҳ, воҳ. Хулоса, ки вақте ки инсон ба болои ҳаминҷара мебурад, бояд худша қиёс кунад, баробар кунад ба ҳаракатҳо, на ин ки ба худи. Уммулмӯминин Хадича разияллоҳу анҳо, ба заҳмату меҳнате ки ҳамун кас ба болои ҳамиҷа мебуромада, барои Расуллоҳ таом меовард, чӣ қадар мушкил буд ба инҷа буромадан. Барои ҳаминам вақте ки инсон як мушкилии калонро дар пеш бибинад, ба он чиз хича қиёс бикунад, иншоаллоҳ ин ино дар назараш ҳеҷ мушкилӣ намекунад. Хуб, ғори Ҳиро, мавқее ки мо алон дар он ҷо қарор гирифтагием, аз ҷиҳати шаръӣ ҳукмаш чист ё баромадани ба болои кӯҳи Нур дар ислом аз рӯи шаръ ягон ҳукме надорад, на мустаҳаб аст, на суннат аст, на воҷиб аст, чизе нест баромадан бар ин ҷо. Ягон олим, ягон чи аз мутақаддимин, чи аз мутааххирин уламо тавсия бар ин намекунанд, ки бар болои ана ҳамин кӯҳ бурем. Гузаштагони мо баъд аз Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, хулафои рошидин, хуб, асҳоби киром, имомони чордона баъди Расул саллаллоҳу алайҳи васаллам, яке ашам болои инҷо набаромадааст ва касеро ҳам тавсия кардан ба болои инҷо надодааст. Агар чунин мекарданд, пас баромадани мо бар ин ҷо ҳамчун ибодат ҳисоб мешуд. Барои ана ҳамин ҳам баромадани мо бар ин ҷо фақат ба хотири саёҳат аст, фақат ба хотири дидан аст ва дарк кардани заҳмот ва иҷтиҳодот ва меҳнатҳое ки бунёди ислом ва хидматгузории исломро кардаанд, шахсоне ки хидматгузории исломро кардаанд. Хондани ду ракаат намоз дар болои ана ҳамин кӯҳ, ки махсус ҷо соз кардагианд, ки бояд дар ҳамин ҷо ду ракаат намоз бихонӣ, хондани ду ракаат намоз на мустаҳаб аст, на суннат аст. Фақат агар касе ду ракаат намоз ҳар ҷой рӯи замин бихонад, наҳи аз Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам барои барпо кардани намоз наомадааст. Барои ҳаминам касое ки биромаданд, метавонанд ки ду ракаат намоз бихонанд, аммо яъне шаръан бар инҳо ба ин ду ракаат намоз амр ё фармон нашидагӣ аст. Агар касе нахонадам, касе ҳукми таън задани бар касе ки нахондаастро надорад. Касе ки бихонадам, касе дигар ҳаққи таън задан бар касе ки мехондагӣ надорад. Хуб, ба ҳар ҳол, ҳар як саҷда, ҳар як саҷда, Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мегӯяд, ки дар пеши Аллоҳ таоло аҷр дорад. Ба ҳаминам иншоаллоҳ аҷрша мегирем. Хуб, аҷрша дар гузоштани саҷдааш, пешонияш дар рӯи замин ба хотири Аллоҳ аҷрша мегирад. Хуб, боқӣ ба ина бародар Парвиз, боқӣ худша канали худша худаш идора мекунад, худаш боқӣ мега. Мо алҳамдулиллоҳ ба тамоми ҳуҷҷоҷе ки ҳамроҳи мо дар ин ҷо омадагианд, касоне ки бо мо пеш аз ин дар ҳаҷ буданд, ба ҳамашон саломи худмона аз баландии кӯҳи Нур ё аз баландии кӯҳи Ислом, аз он ҷое ки ана ҳамин ҷо аввалин калимоти исломӣ оғоз ва бунёдгузорӣ карда шуданд, аз баландтарин қуллаи ана ҳамин кӯҳ саломи худро ба шумо мерасонем. Ва ахиру даъвана алҳамдулиллаҳи раббил оламин. Худованд муваффақу сарбаланд кун бигардонад. Саломат бош, бародари азиз, раҳмат барои суханҳои хуб. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, мо яке аз блогерҳои тоҷике ки якум бор ба шаҳри Макка ва Мадина, яъне ба ҳаҷ омадаем, ҳаҷи умра, ва дар ин ҷо бародармон ки роҳнамои роҳбалади мо ҳаст, роҳбалади мо аст, машоалло, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, бисёртар маълумоти пурра гирифта истодаем, ки барои шумо бирасонем. На танҳо маълумот, балки дуо мегирем, машоаллоҳ, барои шумо орзу ниятҳои неки мардумро пешниҳод мекунем ва роҳҳои дурусти зиёрат карданро ва ба тамошои ҷаҳон, на танҳо дар ҷаҳон. Вақте ки шумо ин боло мебироед, дар ҳақиқат шумо худро сайёҳ ҳис мекунед. Гарчи ҳоҷӣ бошед, дар Маккаву Мадина дар масҷид мерен, иншоалло, ки дар он ҷо тобату ибодат мекунед, дар он ҷо ҳоҷӣ ҳастед. Вақте ки шумо дар ин боло мебироед, шумо сайёҳ ҳастед, сайёҳ, яъне ҳамчун ҳоҷиёе ки сафари зиёратӣ доранд, ба ин ҷо танҳо метавонанд бо роҳбалати мо, акаи Тоҷиддин. Метавонед, ки номерош дар болои ҳар як видео ҳаст, метавонед ба ҳамроҳи ин бародар ба ин ҷо биёед. Албатта, чӣ хеле ки мо пешакӣ қайд кардем. Бо ин бародар шумо аввало кӯшиш мекунад, ки фарзи ҳаҷро иҷро намоед, шумо тобату ибодатро буд кунед, баъдан ба ин хел ҷойҳо иншоалло ки мебиям. Марҳамат, бародар Саид, фазл об. Хуб, савол шуда шуда, пурсида шудан бародаро. Мо баъд аз бомдод ки ба ин ҷо баромадагем, касое ки ду рукат намоз мехонанд, ҳамон ду рукат намозшон намози ишроқшон мешавад. Дар ҳаминҷо ду рукат намоз бихонанд, алҳамдулилла, ҳеҷ зарар надорад. Ду рукат намозе ки мо гуфтем, ки аҳд кардем, ки дар ду шаҳри муқаддас буданмон таҳаҷҷуду ишроқа мехонем, ду рукат намози ишроқа. Дар ҳар куҷои замине ки намоз хонӣ, машоалло, беҳтарин аст. Бо агар даи боло биромада ду рукат намоз бихонӣ, дар ҳаққи акат дуо кун ки самбои те ки терему худованд ба чӣ бирава, ба ҳаҷи фарзӣ бирава. Аллоҳу акбар. Барои бародарони азиз, ба шумо ман тавсия метиҳем, ки бо чунин роҳбалато биёед, ки ҳама ҷоро бибинед. Тобату ибодат дар ҷои аввал меистад. Фарзра иҷро кунед, ду фарз аст. Ҳарди фарзои умрара иҷро кардӣ, таоф панҷ, шаш, ҳафт маротиба таоф кардӣ, баъдан иншоалло ки худованд насиби шумо мегардонад, ки ба чунин ҷойҳо биёед, зиёрат кунед. Мана мисли ин бародаро, ҳамин бародаро аз шумо чӣ камбудӣ доранд? Ягон камӣ, камбудие надоранд. Шукронаи худо, соҳиби пулу чузу молу ҳамаи чи ҳастанд, лекин боз дар тобату ибодат ҳастанд ва дар сайру гашт. Барои ино сайру гашт. Бародар, як дақиқа бахшиш мумкин боша агар шуморо. Чӣ хеле ки медонем, шумо, бародар, соҳиби ҳамаи чӣ ҳастен, шукронаи худо, мошин дорем, хонаву дар, зану фарзанд, ягон мақсад камбудӣ надорем, эмони мустаҳкам, машоаллоҳ, намозотонро мехонем, ина ба ҳаҷ меоем. Ба нафароне ки ҳаҷ меоянд, ба чунин ҷойҳо намеоянд, шумо чӣ гуфтанем? Алҳамдулилло, ки худованд моро мисол насиби ҳаҷ кард, насиби ҳаҷи умра кард. Бисёр одамо фикр мекунанд, ки ҳаҷ омадӣ, танҳо тобат, надомат кардан, тобат, намоз хондан ва чунин ҷойҳо не обязательно гуфтиям гапо. Чи шумо чӣ фикр дорем? Барои чӣ шумо омадем? Шумо омадидам, масҷид рафтем, намоз хондем, фарзоро ба ҷо овардем. Чӣ хел ки мо ҳамроҳи шумо будем, ҳама ина ман шоҳид ҳастам. Лекин боз дар қатори мо, бо ҳар ҷое ки мо равем, шумо ҳамроҳи мо ҳастем. Ин ҳамчун як таърихӣ, як саёҳат, мисол, барои фаҳмиши бо мисол чӣ хел заҳматҳо мекашид, барои ҳамина дарк кардан, барои ҳам хотир. Ба ҳам хотир омадем. Ва бародароне ки наомаданд, дар ҳаққи дуо мекунем, худованд шуморо насиби ҳамин хел ҳаҷ кунад. Ва шумо тавсия доданем, ки вақте ки ҳаҷ мебиёянд, хонаи Маккаю Мадина меоянд, ба чунин ҷойҳои таърихӣ биёянд? Омаданшо хубтар аст. Беҳтар аст ки беҳтар. Бале, бародарҷоно, дар вақте ки дар Қуръон мехонед сураи Иқра, шумо бояд донед, ки вай дар шумо не обязательно донистантон, не ки агар вақте ки шумо донед, боз хубтар, нағзтар мешавад, ки Қуръон, биё, ака, боло биро, Қуръон дар куҷо, сураҳои Қуръон дар куҷо нозил шудааст ва сураи Иқра дар куҷо нозил шудааст. Ва ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам, вақте ки шумо пайравӣ мекунед, агар донед, ки ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам дар ҳамин ғор омада зиндагӣ кардааст, дар ин ғор ба ҷо шидагӣ аст ва дар дигар ғорҳо, дар дигар ғор ба ҷо шидагӣ аст, дар ин ҷо Қуръон ноил шудааст, сураи Қуръон ноил шудааст. Ва донистани шумо ин ҳаваси меҳру муҳаббати шумо нисбати ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам зиёдтарак мегардонад ва эмонатонро мустаҳкамтар мегардонад. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, вақте ки инҷо мебиёед, ҳама фикр мекунед, ки ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳамин ҷо гаштагӣ аст. Шумо вақте қадаматонро мебинед, бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта, аллакай шумо як чи ҳис мекунед, як чи ба худ мегиред, ки дар ҳақиқат ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин азоб кашида баромада, азоб кашида фармад. Чӣ қадар вақт дар ин ҷо баромада бошад, дар ҳайрат мемонед. Ба ҳамин хотир, дӯстони азиз, мо ба интарин ҷойҳои зебо, ҷойҳои хуб, ҷойҳои муқаддас мерем, ки худованд вай кунад, ҳаҷ моро қабул кунад. Ва бародарони азиз, нисбати нафароне ки ба ҳамин ҷо омаданд, чӣ гуфтанӣ ва ба нафароне ки наомаданд оле? Чӣ гуфтанӣ? Мана бародаре ки қатъи ту имрӯз омаданд, ба онҳо чӣ тавсия доданӣ, чӣ совет доданӣ? Ва нафароне ки наомаданд, чӣ советшон доданӣ? Бародарое ки омадагианд, Худованд ҳарчунат қабул бигардонад. Бародарое ки наомадагианд, дар ҳарчун иншоалло дуо мекунем, ки ба ҳамин ҷои муқаддас диёрам бирасанд. Худованди бузург беҳад ҷои бузург аст. Ман худам дуюм карат аст омадаистам, аллакай 5 сол пеш омадагӣ будам. Бо иншоалло ният ҳасте бо барои омадан инҷа. Агар чанд лаҳза, чанд борам биёй, кам барои зиёрат кардан. Барои ҳамин боқӣ гуфтани ҳастам, ки ҳамаи мардуми кулли шарифи Тоҷикистон биён зиёрат кунанд, ҷои муқаддас аст. Саломат бош. Даъвона, алҳамдулиллаҳ. Саломат бош. Ягон сухане дошта бошем, марҳамат. Гуфтаниам ки агар фурӯе ғор, ғор, худи ғор фурӯ чӣ кунем, биё фурӯем, бире пешина. Иншолло, бале, баракалло, иншолло. Ду ракат намоз мехонем. Давом масҷид мехонум. Алҳамдулиллаҳ, мо дар баландии 270 метр дар болои Ҷабали Нур. Яке ҳамин ҷабал ду ном дорад: яке Ҷабали Нур, яке Ҷабали Ислом. Ба хотири Ҷабали Нурш мегӯянд, ки дар ин макон нузули аввалин оятҳои каломи илоҳӣ бар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, бар ҳамин оятҳо, яъне аввалин оятҳое ки пеш аз паёмбарияш буд, нузул шуданд ва бар ҳамин оятҳо Муҳаммад номи набиро гирифт. Ва баъд аз ин я айюҳалмуддассир бо оятҳои дигари каломи илоҳӣ Муҳаммад расул шуд. Хоб, панҷ ояти аввали каломуллоҳ анаҳа дар ҳамин маконе ки мо қарор гирифтагием, дар Ҷабали Нур нозил шуданд. Алҳамдулиллоҳ, мо махсус барои ҳоҷиён ба хотири дидан ва фаҳмидан як сафари сайёҳатие бар ин баландӣ доштем, ба хотире ки мардум дарк кунанд, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам касе буд, ки дар ҳамин сатҳ, дар ҳамин иртифоъ худовандашро дар танҳоӣ ба худовандаш сир мегуфт. Ва як ҷои тааҷҷуб ва ҳайратоварии ин баландии кӯҳ ҳамин аст, ки мо Алҳамдулиллоҳ, аузу биллаҳи минаш шайтони раҷим, бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Истодан дар ин ҷо як ҷо он қадар хубие надорад, ки мардум мехоҳад, ки ҳар ҷое ки шумо қадам мондед, мардум ҳам мехоҳад, ки ба он ҷо қадам монанд. Ба ҳамин хотир мо мегузарем ба сафи поён, ба ғор, ба ғоре ки Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар он ҷо нишастааст. Бинед, чӣ қадар одам толпа аст, мошалло. Ба хотире ки мо нисбати шумо, нисбати Ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам меҳри зиёд дорем ва мехоҳем, ки ба он ҷо равем ва бинем ба чашми худ ва ба шумо ҳам нишон диҳем. Дӯстони азиз, мо ба хотири Худованд шуморо дӯст медорем. Шумо бародарони мо ҳастед ва мо ҳама ин кӯшишу ғайрати мо ба хотири он аст, ки шумо тамошо кунед. Ватандор, хуб ҳастед? Шояд ҳаминҷа бошад. Салом алейкум, ватандор. Мегуфтед, ғор ҳаминҷа? Ғор ҳаминҷост, бале. Саломат бош. Ин кадом ғор аст? Ғори Ҷабали Нур. Машаллоҳ, баракаллоҳ. Ҷабал Нур. Бародарони азиз, ҳозир шумо ба ҳақиқат мебинед, ки чӣ қадар одам хоҳиш дар ин ҷо будан дорад. Машаллоҳ, субҳаналлоҳ. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, ин аст ғоре ки бояд ҳозир мо дароем ва ба шумо нишон диҳем. Бародарон, бинед, чӣ қадар одам дар ин ҷо бисёр аст. Ман баъд аз ин духтарак, иншоалло, ки дар ин ҷо медарам ва шумо да нишон медиҳам, ғор чӣ қадар аст, чанд калон аст. Салом алейкум. Вы были здесь, да? You were here? Yeah? You first time go to here? First time. First time go here? You don't think about, oh, it's very dark. Dark. It's difficult? مشكلة هي؟ Pakistan. Not so, not so tough. مشكلة هي. مشكلة. سلامت باشید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. باوری دارم که 99% шумо ҳамин ғорро надидаед. Хай, ин шарт нест, ки шумо дида бошед. Ана акнун шарт он аст, ки шумо иншоалло ки мебинед, бинед ва ба дигаро, шартиш ҳамин аст, ки ба дигаро фиристонед, ки дигаро ҳам бибинанд. Гарчи нестанд, наомаданд. Иншоалло ки инҷоро бибинам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина бинед, чӣ хел танг аст. Ромадан куҷо мебурой? Ромадан шаве. Мана, бародаро, як роҳ дорам, медаро, як роҳ дорам, мебаро. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Акна ман медаром. Мана, бародаро. Бисмиллоҳи раҳмони. Бародар, ин ғора мана бинед, чӣ хеле ғор аст. Ман намедонам, ки шумо омадаед ё наомадаед. Фикр мекунам, ки 99 фоизи ҳамин мардум омада бошанд, ҳамин ҷо омадаги нест. Ҳоло ки ҷо якум баромаданаш хеле қин аст. Дуюмаш, дарунаш бинед, чӣ қадар танг аст. Даромаданаш хеле мушкил аст. По дуруст мешавад ҳар кунӣ. Ва даромадан да медарои, баъд баромаданаша фикр намекунӣ. Мана танг, танги иҷора дем. Агар камтар бузбала бошед, дар инҷо намерем. Ана дарунаш даромадем. Сарам зад, по маюб шид. Азиз, дар ҳақиқат мушкилӣ дорад. Мана бинед, чӣ хел мардум омада истода ва чӣ хел мардум рафта истодаанд. Медиде, омадани мардума бинед ва рафтани мардума бинед. Идоно пурсидестам ба ман як зан, ки чӣ хел кунам, нависем, ба чӣ нависем, намедонам. Дар ин ҷо омада одамо ба краска, ба ҳар чӣ нависта истоданд. Навистани ин на суннатан фарз аст, на воҷиб. Барои ҳами ба касе ки нависад, нависан мегирад, аҳамият натиҳад. Шумо ба ин корҳо машғул нашавед. Ана, дӯстони азиз, аз ин тараф медара, аз ин тараф меброяд. Ҳамқадр ҷои танг аст. Ин занак, офарин, ин занако чӣ хел даромада боместанд, машоаллоҳ. Ина ҳоҷият номраса, ина худо хоҳад, мерем ва тамошо мекунем. Бо мо бошед, ки шумо аз чунин тамошо хафо намонед. Мана ғор буд. Дар ин ҷо мардуми Ҳиндустон ҳозир хеле бисёр аст. Дар вақти ман инҷо будам, мардуми Ҳиндустон, як гурӯҳ мардум аз Ҳиндустон ҳастанд, мусулмонони Ҳиндустон. Мана бинед. रास्ता दो, रास्ता इधर तो खाली है, इधर आएगा ना ऊपर। हाँ हाँ, ऊपर जाएगा। Ҳамун мардум ҳаракат карда рафтааст, мо ҳам ҳаракат мекунем, ки то ки, бародаро, шумо аз ин ҷо бохабар шавед. Агар ҳозир ман аз немерам, мушкилае гуфта гардам, шумо шояд ки мехостаед, ки ҳамҷара ба охир то охирша бинед. Пешиш ки бура, бардорш, э бача, бардор, боло, ёрдамш ки биброя. Ҳайда, ҳайда, ҳайда. Дар инҷо хеле бисёр истодаем, бародари азиз. Дар инҷо одаморо ёрдам. Э бача, боло буро, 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 нестиҷа. Буён пеш, ки ҳеч ки нест, ки тоқанаем бро. Ма ҳамиҷаем, буро. Бисмилла, дар пеш ма занак. Сабр, сабр. Yok peşten yok Hazrat. Охида зана. Занакҳои истодагиам, мо наметавонем дар бораи занакҳо ҳаракат намоем. Başına. Ина, бародар, бародар бомариста, ина ҷора бомада, ана ба ёрдами касе дига мешавад барои ки моро ҳеҷ ки ёрдам наметавонад. Дасти зайнита. Хорошо. Габа. Уҷа чӣ гапа? Бо уҷа медроем? Бо ма унҷа дуромаде? Yok, на taraf пропускать. और तो क्या है हम कौन आए Телефон табукаш. Обратно, обратно. Соҳиби телефон нешиди, акаҷон. Соҳиби телефон нешиди. Сабр, сабр, сабр. Ай ҳаҷи. Ҳаҷи сабр. Ай яр, ин раста. Ваид ҳаҷи сабр. Бародарои ман, чӣ хел мушкил аст. Раста, плиз, раста. Шумо аз бародарон ки мо ҳаҷ шумо тамошо мекунем ва ба мо ҳастем ва дуогӯи он ҳастем ки Худованд ҳаҷ моро қабул кунад. One, one, one. Okay. Go. Sorry. Sorry, صبر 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 صبر. Харам хаб ки нағалтам. Бисмиллоҳир роҳманир роҳим. Just a minute. BBC. Опа. Бисмиллоҳ. Инҷа мешинем. Инҷа ҳеҷ хеле. Гап нест бародар. BBC. BBC Европа. Аллоҳу акбар. Just a minute. Даромаданаш як роҳ дора, баромаданаш як роҳ дора. Аману кадо बाहर ला होला वला कुवता इल्ला बिल्लाह इल्ला अल्लाह अंता मा भी मालूम है। No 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 किसी नहीं जान देना साजी ना जान दो। No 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 बारी है, बारी है, अपनी बारी है ना, बारी की बात है। 1 बाय 1 ये लेन बनाया है। एक kişimiz var. धक्का लग रहा है जल्दी। बच्चे को क्या कर रहे हैं भाई साहब? उधर से इधर कहाँ आएगा? कौन कबूल करेगा यार? पीछे इतने लोग हैं, दुआ करो भाई, रास्ते जाओ। Hello hello, slowly slowly please, मेहरबानी करो। आगे बच्चा है, बच्चा है। चलो निकलो यार हबीबी, लाइन में लाइन में लाइन में लाइन में kalın şey bu. ما دارم قرار kalın şey bu. تنگه نباشه با هم از اون ببریم بگو. हेलो भाईजान, प्लीज मेहरबानी, मेहरबानी भाईजान, प्लीज मेहरबानी। एक नफर तुम एक लाइन करोगे, एक एक से जाओगा। एक मिनट, ओ अमीरा बिगिरे बिगिरे अमीरा। Buraya. Habibi. Subhanallah. इंशाल्लाह आपको आमीन इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सारी दुआ के रखियो पिछे ना आंदे हो दीवारी कोई नहीं जी आनी दुआ के रखियो। نفهمیدم نمیفهمیدم چی میگن یا چند تنگه جمع را ਸਾਡੀ ਇੱਧਰ ਵੀ ਤਾਂ ਵੇਖੋ ਨਾ ਕੀ ਕਰੀਏ ਫਿਰ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਵੀ ਤਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਨਾ। माफी इतना هذا ما في احترام شوية صبر هذا احترام ما في बाबा जी भाई ये अगे ना आंदे यार तेरी बड़ी मेहरबानी। Don't speak a lot of go. I okay लालन साहब ये I let you go. Don't speak a lot of all of the people want to go. In the line, It's not a problem, okay? Please. Come to line. In the line. We are not obliged to speak in a lot of. جان جان دارن عبیسیت چون کردن فهمون نجا کردن این نیست ماشاءالله فقط मेरे काम है आला मुश्किल आला आला नंबर सबर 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 कलमा कलमा مردم نماز یه کون است دو نفر शाबाश भाई शाबाश चार्जर भी हो गया। अस्सलातु वस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैकुम या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलाम। نه برادرای ما आ जा जज़ाकल्लाह अल्लाह आपका कबूल करे। चलो वापस आ जाओ। ओ भाई सीधे हो जाओ सीधे हो जाओ। Thank you, thank you, thank you, thank you very much, Mister. Alhamdulillah, what are you doing? Yeah? Subhanallah. Be carefully. I am also a people. Don't do so, okay? Alhamdulillah, Haji, Haji, sabr, Haji, sabr, sabr, sabr. Aziz. Sabila омадем аку медроем, омадем медроем иншоллоҳ. Ҳарчи бародарони азиз, омадем медроем иншоллоҳ ва ба шумо нишон медиҳем ки чӣ қадар қинам бошад, мо иншоллоҳ ҳаракат мекунем. Чӣ ҳаракат кардем дар Макка, ҳамон санге ки буд дар сеюм ряд истодем, шуморо нишон додем. Анам ки ҳаракат мекунем иншоллоҳ, дар ба шумо нишон медиҳем. Ҳаминҷа бародарон нишонтон медиҳем, баъд иншоллоҳ ки медром боз सूरत गया हम खूब वापस करो हम आपको जगह वापस करें। माफी जाना तो सबर। I go there. I go there, okay? I sit here there. Yes. MashaAllah, barодарони азиз. Subhanallah. حبيبي ما شاء الله. شوية صديق شوية شوية صبر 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 شوية بس ما في لا تخيل إن شاء الله. Ҳаминҷа, ҳаминҷа бародар. Иншоаллоҳ медонем дар худо ҳаминҷа. Иншоаллоҳ раҳмат бародаро. Дӯстони азиз, беҳад иншоаллоҳ. Беҳад. Ким буд? Машоаллоҳ. Хеле ким буд? Ана ҳаминҷа бест? Мана мана. Ана инҷа бес съёмка ҳазрат. Ана съёмка мега. Хӯрда мегирад, ай як вазминиш мекунад. А, бесе ман бихорам баба бро. Бисмиллоҳир роҳманир роҳим бародаро дар инҷа Қуръон мондага. Машоаллоҳ ина инҷа ҳам ҷо кардаган ки намозшонам бихонам. صبر بابا صبر صبر دور ما يا استغى جگہ حبیبی حبیبی Бародарони азиз ҳамин санге ки охир да мебинед иншоаллоҳ ки бародарони азиз чӣ хел ки мебинед бо бародарон даромадем машоаллоҳ дар ҳамин даруни ғор машоаллоҳ намоз хондем хоҳад аз ҳама сафи пеш зор худам даромадам барои бародарон ёрдам карданд интизор ҳастам ки боз мо бароем ва дигарон намоз хонанд аз сабаби мо се нафар будем ҳар семон шукронаи худо дар ҳаминҷа худованд ки хеле мушкил аст хеле мушкил аст лекин ба хотире ки шумо бибинед бародаро хитон бинед фикр кунед ки ман чӣ хел дар омадам ина баромадан машоаллоҳ سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا پروردگار 18 هزار در چی مراد و مقصد داره با مراد و مقصد خدا پروردگار برسانه. تو جابت رو خدمت میدم. زمان دست گیرم برو ساگنیت. و نمیگیری من میگیرم. من میگیرم ایدی میتونم. Давай бузбалай мебро я. Аврамо. Мебро я худо. Чун чилёсин кеста. О, чилёсин. Рафт? Рафтем ха. Бу кираш дадори? Та агар и хор будро дига намебро. Билайн. Билайн, билайн. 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 Машаллах, бинем Билайн дар куҷо. Билайн ту дар куҷо гаштеста? Смотрите, Билайн где ходит? Билайн где ходит? Нисо, нисо. Ҳоҷи сабр. Билайн, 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 смотрите, Билайн где ходит. Бисмиллахи рахмани рахим, смотрите, смотрите. Билайн, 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 Билайн. Билайн где ходит, смотрите. Машаллах, вот среди всех арабы ходит, Билайн. На бародарам. Боз акм меброи, раҳмат. Ҳамин қариб маеб шуда. यार आपने ऐसे बड़ा तंग ये आप वीडियो बनाने लगे इतनी मुश्किल से फंसे हुए। मुश्किल है, मुश्किल है अकबर, хеле мушкил है। Бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. Кадом забони бия пеш бия шумо гап мезанем, гап намеги. Бовар кунед инҷо ман сабр сабр кардеста. Машоаллоҳ гуфтем шумо ки я ҷои гапи зиёд нест, хаб кунем бигзарем бирем. Хаб кан гузаштан ҳама тенши. Ана агар хаб кунем ҳар чи гуфтан мегиранд. Машоаллоҳ. Ина бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим. خطي حاج محمد خدا رگاری که خواب بگو. انشالله خطی حاج محمد رگاری خدا برکت شده در همه چکلوپاسی یوردم که نه شده که چه با کاسکوما خطی مولا کاسکوما قیمت برای بر گپ درو. بسم الله الرحمن الرحیم. نه او میشه برو بشان نه که بگو بگیرم چه ندگنه. بسم الله الرحمن الرحیم. نه بعد از برا میریم برا برا اینجا. اصلا بچه عمر. بسم الله الرحمن الرحیم. برادران رفتن، من باز برمیگردم انشالله که و بری بالا بالاترین بلندترین بود. Худо хоҳад, ҳозир ягон чӣ бошад, инҷа тӯҳфа мегирем, то ки ба ма дар то охира қатима мона, ҳамин туҳфае ки аз боғи Нур, аз ғори Нур гирифтем. Ҳозир мебинем, бародаро, ягон нағз боша, иншоалло мегирем. Сар мекунем, бародарни азиз, боз роли журналистира. Ино BBC ки гуфти, эътирофот мекунам, просто ту аз Ютуб ҳастӣ ё ки аз ҷои дигар. Бисмиллоҳ, бисмиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Ана, бародаро, бубинед, ташна шуда дар инҷо. Анами сумка, сумкае ки ман гирифтам, барои чӣ дар кор мешавад? Барои ки ягон чи харидед, боз шумо аз ман мекушом, нишон метавон ба шумо. Вақте ба инҷо омадем, пеш аз инҷо омадам, оби Замзам ҳама вақт дар вақти гаштану сайёҳ кардан, бисмиллоҳ раҳмон раҳим, оби Замзама ҳамроҳи худ гирем, барое ки оби Замзам гирифте, шумо намедонед дар инҷо чӣ мефурӯшанд, намефурӯшанд, вале намедонед. Бисмиллоҳ раҳмон раҳим. Аммо об ҳам ғизо ҳаст ва ҳам об аст, ҳам ташнагитона мешикунад оби Замзам, ҳам гушнагитона. Ҳангоми баромадан ман пурсидам, ки оби Замзам доред? Дар инҷо оби Замзам надорад, оби фақат лимон дорад. Дар инҷо ман мехостам як тасвир ба худ нагирам. Чанд риёл? 25 риёл. Баъзе одам нағз мекунад тасвирро барои дар хона мондан. Агар ҳамроҳи худ гирӣ, мемирӣ. Этот 25 риёл, 25 риёл. Аз ҳама хубтар як тасвир аст, ки ҳамроҳи худ гирифта гаштан даркор. Машоаллоҳ, тасбиҳо дар инҷа фурӯхта мешаванд. Инам тасбиҳи хуб аст, агар барои модарони худ гирифтанӣ бошед, машоаллоҳ, аз ҳамин тасбиҳо гирем, ки дар ҳолати диданашон ҳатто хушҳол мешаванд. Чанд пул даҳӣ? Номаълум тасбиҳо чанд пуланд. Ана, баъд боз дар ин ҷо чалаҳо ҳастанд, чалаҳо ҳастанд, ки чаҷа чала мепӯшанд, чалаҳо мепӯшанд, чанд чалаҳо ҳастанд, тасбиҳ ҳастанд. Дӯстони азиз, дар ин ҷо ягон кас шумо мошинча ҳам дорад, дар ин ҷо ягон кас вақте ки ба шумо як гапҳои сахт мегӯям, шумо намефаҳмед чин, аллакай эмоция одама мебинем, ҳис мекунед, ки ҳаваи қади шумо ҷанҷол кистанд. Аҳамият натиҳед, танҳо даст намфикунед, астағфируллоҳ, сабр. Баъзе аз инҳо ин ҳолатам ба инҳо таъсир намекунад. Хай, забонашона надонем, лучше сартон хам кунед, равем. Дар ҷо ҳар хел одамо мешавад, якташ хуб аст, якташ ганда, якташ ҷин дора, мегира, инҷа мепартоятон. Тари чиданашам мумкин аст, инҷа мегирад, дур поёна мепартоятон. Нафаре ки дар Арабистон ҳамин хеле ки нафаре ки аз инҷо ғалтид, мурд, мурдаша гур намекунанд, дар Макка мебаранд, мепартоянаш, ки ҳаром мурдагия гуфта. Барои он қа ин инҷое ки чӣ мебинем, ифлосӣ аст, беҳад дар инҷо ифлосӣ аст. Yes. What are you doing? Дӯстони азиз, ин тараф хеле бӯи бад мекунад, хеле ки нафас гирифтан. Бале, бале. Шамоли хуб дорад дар ҷо, беҳад шамол, шамоли хуб дар инҷо. Бинед, бародари азиз, ҳаст нафароне, ки садо садо ҳазор одам меоянд, лекин ҳаст нест инҷоро беҳад ба мана худатон чӣ хеле дидестем, ифлосӣ, бефаросатӣ. Дӯстони азиз, ҳозир ман як алоҳида видео кунам дар бораи ҳамин ҷое, ки бениҳоят ифлос кардем, як навор мекунам, баъд боз ба шумо мекунам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, аз ғор мо баромадем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Акнун давом метавем сафари зиёратии моро ба поён. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана, чӣ хеле дидестен, дар ин ҷо тоза мекардагиам ҳастай, тоза намекардагиам ҳастай. Хеле мусор инҷо зиёд ҳаст, барое ки бениҳоят одам бисёр меояд ва ҳаст нафароне, ки дар ин ҷо тоза мекунанд инҷоро, ҳам пул мегиранд ва ҳам тоза мекунанд. Акнун мо ба поён мефуроем ва сафари зиёратии худро давом метиҳем, то ки, дӯстони азиз, шумо бохабар шавед. Ҷазакаллоҳ, хабардор шавед аз ҷойҳои сафари зиёратӣ, шумо метавонед он ҷо рафта бинед. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Кулли муъмини мусулмонҳо дар ҳолати дар ин ҷо омадан метавонед ҳар як қадами задагида тасбеҳ гӯед, ҳар як қадами задагида дуо кунед, барое ки ба ин қадамҳои муборакшо муборакша ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам гузоштааст. Дар ин ҷо ҳар як дуое ки иншоаллоҳ Худованд розӣ бошад, қабулш мекунад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Танҳо кӯшиши мо ба он хотире ҳаст, ки шумо мехоҳед ба ин ҷо биёед, аммо ҳозир имконият надоред ва шояд ки ягон фикр, ягон коре ба шумо пайдо шавад, ки имконият пайдо кунед ва фикри аввалини шумо, фикр мекунам, ки ба сафари зиёратӣ. Салому алайкум, ҷазакаллоҳу хайран. Ajay बोला था, जरूर करूंगा सदका। Бародарони азиз, бо мо бошед. Ҳар он чизе, ки дар ин шаҳр аст, дар шаҳри Макка аст, Худо розӣ бошад, мо наворбардорӣ мекунем ва пешкаши шумо хоҳем кард ва чӣ маълумоте, ки мо пайдо менамоем, барои шумо, иншоалло, ки барои шумо пешниҳод мекунем, то ки шумоам баҳравар шавед. Hacı sadga verin dönüşte demedim. Салому алейкум. Ve aleyküm selam. Kol tanıdı abi, kol tanıdı. At first clean, then okay. Ah, okay. Solution. Okay. I ask you, my friend, Jazakallahu khairan. You cleaning, all of the people see it's okay, give you money. You stay and not working. 50. هذا 50. All of no, 50. Jazakallahu khairan. Бародари азиз, 50 рубл мегӯяд, ки тоза мекунам. Ин шудааст, кор накардааст. На чӣ дора, на пакет дора. Баъзе одамо дар ин ҷо омадагиянд. Чӣ ки гуфтем, як швабра ва ҷоруба дар даст гирифта, ҳама пул мепурса. Нафаре, ки тоза мекунанд, дар пешшон як қопча мондагиак, қопча мондагиак, дарунаш пурри пакети мусорай, пакети мусорай, ҳеҷ надорад дар пеш, ино пушташ пури мусорай. Ино бисёрш пулкоркунӣ меоянд инҷа, бисёрш вай мекунанд. Молодец. Бисёрш пулкоркунӣ меоянд ва баъзе аз онҳо дар ҳақиқат тоза мекунанд ва маълум аст, ки пешаш пури мусор аст, пул мекунанд, пул мегиранд. Иншоалло, ки беҳтарин аст. Баъзеш ба фикрам, ки Just a minute. What you do? Jazakallah. Only you do only is why? Only two? Every day two? Or all time you do two? Машаллоҳ, ҷазакаллоҳ хайран, иншаллоҳ. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, баъзеашо дар ҳақиқат ҳозир мебинем, анамин ҷо ки ҳаст, манамин ҷо, анамин ҷоро, анамин ҷоро омад, намхе смазать кард, об гирифт, смазать кард, созай сементи шакед, ё қум надоранд, сементиш мешаканд, меистанд, ай сар ту бегаранд, 100 риёл кор мекунанд, мераванд. Яъне агар хоҳанд ки кунанд, ман дамши рафтан мегиранд, не ки баъд аз замин бинем ки тавманд кардагӣ нестанд, фақат мешакам. Баъзеш хай, Худованд инсофшон, дар ҳақшон дуо кунем, бародарони азиз, ки ҳаме вақте ки пул мегиранд, мардум хайршон мекунанд, ана тоза кунанд, аввал ки тоза кунанд. Бисёр бисёр, машалло. Ин бародаро як хелешон яке бақлашко мекунанд, бақлашкоро тоза мекунанд, ҷоро тоза мекунанд, а баъзеш ина ки меистанд, ҳечи надоранд, на ба пешон бақлашка доранд, на ҳечи. Хай, бародарони азиз, мо ба ҷо барои ғайбат кардан наомем. Хай, дар ҳақш танҳо орзу дорем, ки шумо дар ҳақшон дуо кунем, ки инсофшон тия Худованд. Салому алайкум. Yes, a stone for it. Stone, stone, stone. Open it, please. Yes, open, open. Дӯстони азиз, дар ин ҷо чӣ аст? Сангое аст ки ҷун. Yes. Bismillah, Bismillah, Bismillah. Oh my God. You can do it. ये नहीं आता, कबीर है। Can you? Oh, a little. हाँ, ये Can you do? Can you do? How many is it? 10. 10? Five. Five. It's Kabir. Five this. Kabir. Kabir है फिर five रह रही है। No, it's Kabir. It's stone? Stone इंशाल्लाह. Really stone? जमरूद, जमरूद। जमरूद. Okay. Бародарони азиз, айхелем хушрӯтар. It's so beautiful, yes? So beautiful. Good, yes? Good. Good? Thank you. Put it. Is it good, Bosha? Good. चले जाना। No, it's good. You say it's good. Салом алейкум, бародарони азиз. Боз зинда бошед, бо мо бошед. Мо давом метиҳем. Ҳар чизе ки дар ин ҷо ҳаст, ба шумо ҳам нишон метиҳем. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Нафароне ки монда мешаванд, дар ин ҷо ҷой ҳаст ки бишинанд. Инҷо тасбиҳ ҳаст ки шоз намегӯям чи санг ҳастанд, санги натуральный, санг беҳтарин, инаш пластмасс. How much it? Чанд пуле? 3 риал? Машалло. Не, 3 риал хеле зебо аст. Машалло, беҳтарин аст. Инаш чанд пул? 20. Это stone? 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 Камень, да? Stone? Машалло. Давай, ака. Салом алейкум, раҳматуллоҳ. Саломатӣ хуб аст? Чиҳол доред? Ягон харид дорӣ? Як тамошо дорум, бародарҷон, ҳамиҷода хати бародаро омадем, биромадем бари боло, тамошо кардем. Баъзе дар ҳақиқат дар ҳама ҷо камбудӣ ҳаст, мо камбудиҷӯӣ наомадем ва баъзе аз одамое ки дар ин ҷо мебинем, истодагӣ пул суроғ мекунанд, росташон пул. Ҳамин бетоне ки шумо дидем ку ҳаста, болоша смазать мекунам, тамом, камтар бетон то бегоро ҳам хел пул мекунам, бо пагоҳ мебиям, бо пагоҳ ҳам. Баъзеш тарафи хубиша мебида. Не. Тарафша ягон сум. Не, ака, беҳтарин мешавад ки мардум вақте ки хайр мекунанд, халисалело мушкили хайр намегарданд. Як мо мегӯем ки дар ҳақшон дуо кунем, ки пуш рафтан ҳам вай дорад ки камтар вай аст. Дар ҳақшон дуо кунем, ки ҳамаи дар ҳақиқат меҳнат кунанд ҳаминҷа, барое ки ҳар як вай меояд, ҳоҷӣ меояд, ба нияти хуб меояд, ба вақти хуш меояд, ки дар ин ҷо чунин чизоро набинад. Майли, бародарҷон, ва дар ҳақиқат баъзе одам не, 99% одам дар ин чашм мепӯшад, намехоҳад ки як сухани бад гӯяд. Дар ҳақиқат ин дуруст аст, аммо боз дар ҳаққашон дуо кардан. Беҳтарин кор аст, беҳтарин кор аст, ки дар ҳақшон ман нишон дода истодам ба шумо, ки на ин ки дар ин ҷо камбудӣ аст, шумо ақорат кунед, камбудӣ аст, шумо биён ислоҳ кунед. Не, ҳаққашон танҳо дуо кунед, дуои нек кунед, иншоалло ки ино хучум ислоҳ мешаванд. Хе чалачаакои майда майда помазада мемонед ҳаст дар ин ҷо. Ҳар барои мардум лозим аст, рафтушӣ мондан. Баъдан дар ин ҷо мана бародароне ҳастанд, ки мана дар инҷо нишастаанд. Агар боло биромаден, хоҳед ки фаҳмед чанд кило хароб шудем дар ин ҷо. Салому алайкум. Чанд пул? 1 риёл. Машалло. Ман харобам охи, ака худам. Машалло. Бо куҷо кашам? Do you have stone? Like it? Like it stone. For this. No, another. This. You have not? Shisha, shisha. Ah, shisha. Так, имтари дорин санг. Сангша дорин stone. Санг на аҷи я stone на санг. I know, it's not санг. А, санг. Эй, санг, эй, санг. Чанд пул? 5 риёл. 5 риёл. Санг асли. Санг асли? Ада, ада пластик. Пластик, а? Ада 20 риёл. Пластик. Пластик. Зебо, фасон, а? Купон инҷа. Болош дамо. Болош дамо. Put. Put here. Put here. Yes. Put, аҳа. Кабири. Ва кабири. Мана кабири. Калон аст мегӯям. Кабири. Е 3 риёл. Дигар Машалло. Бародарони азиз, ба ин хотир мана ҳастанд нафароне, ки халисаллоҳ кардан. Мана бинед, чӣ хел хушбӯ аст. Барои баромадани одам ёрдам мекунанд. Машалло. Мо ҳам дар ҳақшон дуо мекунем, ки Худованд инсофшон диҳаву ҳамин роҳҳоро соз кунанд. Мана инҷо акаи ифлос шуда рафтааст. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Хеле безеб аст. Ҳеҷ гап не, ҳамаш хуб мешавад. Ман агар ҳар рӯз ки қадари ҷамъ кунанд, иншоалло ки тоза мешавад, худо хоҳад. Аллакай диден, ин ята бинед, аллакай хеле шурӯъ шудага. Танҳо ман як хоҳиш дорам, ки дар ҳаққашон дуо кунем. Илтимос, ягон гапи зиёд нагӯем. Мо ба ӯ хотир наомадем, ки камбудии иҷора ба шумо нишон диҳем. Ба ӯ хотир омон, ки дар ҳаққи ҳамин бародаро дуо кунед. Насрату бигиран, ҳамҷо ҳастанд, ҳамҷоро обод мекунанд. Ба хотири ҳамун ки 2 сум метиҳандшон, ҳамҷоро ҳамҷоро ҳам хел тоза нигоҳ медоранд. Чӣ дошта бошам? Ку биё як таб хӯрем. Ку биё як таб хӯрем. Салому алайкум. Як таб рез бихӯрем. Як таб те бихӯрем. Чанд пула? 1 риёл. 1 риёл. Савдо, 1 риёл. Машалло, 1 риёл. Э, бачо, биё ятай об занем. Ду, дуташ 3 риёл зад. Ку биё бизанем. Сета 3 риёл. 1, 2, 3, 4 риёл. Э, бачо, об мезанӣ? Об мезанӣ? Сета 5 риёл. 4 риёл. Ладно, дута 3 риёл. Дута 3 риёл. Гӯш ки чит мега? Салом. Бача чит мега? Пакистани? Кашмир. Ҳиндустани ҳе. Hindiston, Kashmir. Hindiston, Kashmir. Аллоҳу акбар. Бисмиллаҳ. Тоҷикистон. Тоҷикистон. Ин чи аст? Чӣ ном дорад? Исми? Ismi? Yeah. Lemon, lemon. I know lemon. What are you doing? Water? Water, Water lemon. Water lemon. It's lime or lemon? Lime, it's yeah? Urdu. Urdu? Lemon pani. Urdu, lemon pani. Lemon money? Ha. Yeah, lemon money. Lemon money. Lemon pani. Mashallah. Pakhton lemon sharbat. Jazaka. Pakhton. Pakhton. Pakhton arab. Mashallah. Kabutare, kabutare. Kabutare. Kabutar? Кабутар. Кафтар, кафтар. И кафтар меган. Кафтар ҳе. Кафтаре? Кафтар ҳе. اسم هذا هذا كفتارة. Кабутар. कबूतर? No. Oh, no, no, no. कबूतर है। कबूतर। कबूतर है, कबूतर है। Это lime, lime, лимон, лимон. Машаллах. Хуб ки бародар бизанем ата. Бародаро, ҳозир як та мезанем, мебинем мазаша, мефаҳмем ва ба шумо пешниҳод мекунем хӯрдан, бихӯрен ё не. Salt, no, sugar. Why salt? Listen to me. Oh, it's water. Give him. I have my water. Okay, just a minute. No, no, no for me. I have Zamzam. Zamzam. I drink, I drink and say it's good or no. Okay? It's good? Good idea, idea, yes? All of the people I said come to drink or no. Okay? Really. If it's good, I said okay, come and drink. Yes. If it's bad, I said no, no. Okay, my friend. شیری چه خوردن؟ الله اکبر. You do sugar? Sugar? Sugar. Not this? No. Okay, just I drink and I said you. چی خبر برادر جون؟ الحمدلله. 2 riyal. بسم الله. 1 riyal. Why 2 riyal? 1 riyal, 1 riyal, 1 riyal. No, 1 riyal. Yes, 1 riyal. One glass. Yes. Омаден 1 риёл. 1 риёл иштем баса, 2 риёл меган, 1 riyal. One, mashallah. You see? 1 riyal. It's good. Only 1 riyal. Indian. Salam alaikum. I'm Tajikistan. If you say 2 riyal, it's no. Only 1 riyal. 1 riyal. 1 riyal good. Mashallah. 1 riyal फायदा माफ. फायदा माफ. दुआ, दुआ माफ. दुआ कमी. Иншаллах. दुआ, दुआ. Ин айно пули амира на битимохи. Ин азиз, дар ҳақиқат оби лимон ман фикр кардам, ки мехӯри, давлани дазан мезанад, шакараш медозан, намакаш медозан. Необычный сок, натуральный меша. Мохито меша, мохито, мохито. Parvez. Салом алейкум. Алейкум ассалам. Jazakallah khairan. I am very glad to see you, my friend. Pakistan? Hindustan? Pakistan. Mashallah, we are brother. Yes, sir. Ана хел бародарини азиз, мохито меша, беҳад мазаш хуб аст. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ина бародаро, бо давом метиҳем сафари зиёратиро ба поён. Бисёр хуб меша. Машаллах. Иншаллах. آه. No, Melik. No little. No little. Sorry. How little? Just my friend going. Give me. No, no, give me. Okay, give me. Okay, даже пула майдан мекунам. Oh, майдан. Набинем, бародаро. कपाल ऐसे में जाएगी कुरान तलावत कर सुन रहे हैं No. شش. You give me. الله. شش، هفت، هشت. No, no, give. I give you. Okay, 10. Give me 10. One. I give you. I give you. ماشاءالله. I 10 riyal. Give me. 10. Ана дидем, бародарон, майда кардам. Аз ҳамин майдаи кардагитон барои харҷ ё бисёри амал. Машаллах. Аллоҳ розӣ бошад. Ана бародари азиз, ин 10 риёле ки гирифтем, метавонем ҳамаро тием. No, no, my friend. Do. Okay, do. Okay, I give you do. Try do. Inshallah, do. انشاءالله دعا، دعا. Do, do, do. دعا انشاءالله. Do. دعا. Do. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله خيرا. До мега намекна до. Я я телефон кеси дора барои ту кардам. ин пайсаро мебарад Тоҷикистон, ҷамъ кара, пайсаро ҷамъ. Ин министр дар Тоҷикистон. Не, ин пайса метиҳад. Ман пайса метиҳам, пайса. Хайрхоҳ, хайрхоҳ. Ту дуо кун, ман туда пайса метиҳам. Ина. Аҷи, абе. А, Ту наметиҳӣ. Ду, ду, ду. Ду, ду. Ду. Дуа Аллоҳ дуа. Аллоҳ. Омин. الله کرتا قبول کر مسکین. آمین. الله هر مشکل آسان کن الله. آمین. ماشاءالله ماشاءالله. دو دو دو. دو. دعا دعا. دعا. ماشاءالله. در یول شابگی. جزاک الله خیرا. برادران عزیز در اینجا به حد بسیار هستند اینها برای این پول میدان میکنی همش تقسیم میکنی. چرا دوی در یولا دو چی باید یولش ماشاءالله. نصیب خداوند همه یار یول زیاد بس. الو. انشالله. برادران عزیز دو میگم بسیارش رنگ همی اکم پلا میگیره دوم در ندارم نباش خی مسافت خدا برکت شد دعا دو بسم الله الرحمن الرحیم. شهلا صح دو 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 خداوند همین بچه را خداوند همین بچه را هر قبول کنه. آمین. او نداده بسم الله الرحمن الرحیم. Ребята, смотрите, Билан где ходит. Салом алейкум, бародарони азиз. Дар ин ҷо се бародаре ки мебинед дар ин ҷо нишастанд. Аз баромадан фуромадан. О, мазашон гирифта. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом, бародар. Як ду сухан мегуфтед нисбати ҳамин кӯҳ ёд гирем. Кӯҳ чӣ хел будааст? Ардан чӣ хел аст? Нодир биё. Нодир ҷон меге. Тарҷумонш нага. Як ҷой ҳамин мара гуфтам бурмадан наметунӣ. Бевле? Пеш ҳамин бузбала бурмаам гиҷофӣ. Бузбала? Кура вай ку. Вай даномуз дурмад ку баъд қафои ман зур зад. Агар як ду соат пеш ҳамин бурмад. Нодир ҷон та як ҷои? ҳамсоя самбой буда. ҳамсоя ҳамсоя самбой туя Екатеринбург буда. Ай Истиқлол на хона дора на дар Истиқлол. Ҳама мега тура қадкаши газа меги кулу мега кулобе кулоба зургоҳи кулоба. Ман гуфтам ӯ итари мекунад, просто итари мекунад ки ман медонам ки тари хабуд. Чӣ ба ранги кулоба гав мезанед? Бародарони азиз, дар ҳолати монда шидани мардум ки дар ин боло мебироем мефурем, агар ҳазл шӯхӣ ҳам набошад хуб намешавад. Баландии ҷара бие? Ман 55 солаам. Бо хатида ин бачаҳо ёш давида бирома якм ҷое ки Қуръон нозил шидагия як пеш айно ман дуромадам. Ғор, а? Охи ё дарда иш додан ки тура раҳ додан аввал. Ино набуда, ман дуромам биромам, баъд ино съёмка кам бо ман. Ош надем усфедо рафта алам. Я мусфед шам ҷамонда ку. Бародарони азиз, он қадар сахт судид мо накунем. Мо ҳазми шӯхӣ ба хотире кардем ки бародарон монда шуда буданд ва ин бародаре ки ҳамроҳи мо ҳоҷиан, машоаллоҳ, бачаҳои хуб ҳастанд ва дар ҳақшон дуо кунем ки Худованд ҳар сол насибшон гардонад. Ҳамун бачаҳое кадоме ки инро тамошо мекунад, Худоям насибаш бигардонад ки ранги мо омада ҳамин ҷоро зиёрат карда, Худо ҳаҷшон қабул шавад, ҳаҷи мо ҳам Худо қабул шавад. Чӣ мақсаде дар дилшон, чӣ нияте дорад, Худо ба мақсад ба ниятшон Худо барасонашон. Омин. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бародарони азиз, давом медиҳем сафари зиёратии худро ва мебинем дар ин ҷо соатҳои фурӯшӣ ҳаст. Нархи навош чӣ қадар аст? Аз соат аст. На бародар, дар об ҳатто. अब 5 में यार 3 दे दो। ин соат боша, чӣ боша? Соат ҳеста ки дар ин вода непроливаемая. Чанд плей? Анҷора, тоже воду? Вода, вода фру. Вода фру. Не, панҷор яда. भाई ये थोड़ा चेक कर दो, बड़ा हो या छोटा हो। अब बड़ा बड़ा ले लो ना। И чанд риёл? Сиводария. Сивда? Панҷария. ये 100 रियाल छोटा दे दो। Бисмиллоҳи роҳмони роҳим. Бародаро, қадар вақти дига намонда, кам мондааст, иншоалло ки мерем ба поёна. Дар ҳақиқат син сол меравад, қин мешавад. Дар вақте ки ман кӯи Маскара рафта будам, кӯи Маскара ду баробари ин, ду баробари ин, ҳатто даже зиёд баланд аст, бо осонӣ баромада будам. Ҳозир камакак мушкил шидааст. Ман гуфта нестам ки пир шидам, камак аст, всё равно мушкиле. Ина бародарон, мерем мебинем. Дидед, мусора ҷамъка рафтеста. Шалпар мешавад. Дидед, вақте биромад тез инҷа шалпар мешавад. Ки оҳиста оҳиста агар бугӯй бо биром, мебро, ҳеҷ ки сират намекунад инҷа. Саҳар биро, бега фуро. Ду се кас ҷамъ шем, бироин оҳиста оҳиста, сарусма нашида. Агар сарусма шавӣ, а ҳаҷи. А дорум вада. Замзам. Замзам. Замзам? Айма замзам. Мекка, Макка. Замзам. Ҳаҷи бобо мега, о мехари ярб. Мегум ки нема замзам дорум. Замзам хе. Замзам хе. Қати худам замзам мегирам, ҳар куҷое ки рафтам, ба қашқома пур мекунам, замзам худа худа мерам. Бародаро, саломат бошед, дӯстони азиз. Ин ҳама кӯшиши ғайрати мо ба хотири аст ки шумо тамошо кунед, аз чунин ҷойҳо лаззат баред. Салому алайкум, дӯстони азиз. Мо дар Арабистон ҳастем. Фуромӯш накунед ки мо ҳамроҳи Бургантур ҳастем ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, пешакӣ хоҳиш мекунам ки слишком строго моро судить накунед. Мо якум бора омадаистем, шояд ки дар наворҳо бисёр хатоӣ бошад, яке аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки судить накунед. Ҳақам надоред ки судить кунед, танҳо Худованд бандара судить мекунад. Ба ҳамин хотир, бародаро, эҳтиёт карда дар комментария нависед ки дили як касро хафа накунед, наранҷонед. Ба ҳамин хотир то боздид бошед. Бургантур до бениҳоят турҳои ба маъне ҳаҷ, сайру сайёҳат. Хайр, иншоалло ки шумо дар наворҳои мо мебинед. То боздид, худоҳофиз. Чем гуфтан, дар наворҳо нишон додан бо хубтар аст. Ина бародаро, оно раҳ қад намерем, боло қад мерем ки мардум халал нарасонем. Бисмиллоҳ. Ана дӯстони азиз, касе чизе метавонад дар инҷа меорам. Ҳаҷи, ҳаҷи, ҳаҷи. Салом алейкум. Салом алейкум. Ман ҳамин ҷоям. Чор касем, ду кас, се кас дига оместа. Ҳоҷи. 1 million. How many people? One person 10 real. Мега? 5 риёлӣ омадем. Чанд сум мега? Я одан 10 риёл деума че? 5 риёл. 5 риёл. Я одам 10 риёл мега. Э, общий заказ кунем, мерем каса. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина бародарон. Ibrahim Khalil. Салом алейкум. 40 yen. 30 yen. 35, okay. 30 I will give you. If you want, we will go. If no, okay. 10 сумӣ? Does you want? 10 сумӣ чиз мешавад? 6 сум. 6 сум. Okay. Сети. If you want, let's go. If you don't want, inside I have also a lot of taxi. 35, yalla, 35. Алекс. Бародари азиз, дар ин ҷо таксиё каме қимат меган, вақте ки немега мега шед да е биё тайгаш намерем. О, бародари азиз, айҷа фурмадана талхат мекафайра э ба мошин тимболи. Инҷо мезанӣ ру мемири. Барои бародарони азиз, дар инҷо пиёда раин ҳам поён при таксия. Месинен ятида мерем иншоаллоҳ. Сарусма нашем вақти омадем, сарусма нашем. Хай, ягон кас экстремал агар любитель боша, бишине дар инҷо мошинда нигаҳ ки чӣ мерем. Машаллоҳ, беҳад страшно. Раҳ рабин. Раҳ рабинем охе. Чӣ 25 сумӣ? Мебарам арам. Ку пурс мемонам? Ку пурсиш охе? Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. هذا three close, so three open, and go. Okay? هذا before climb. No, just a Three minute. open, three open, and go سوا سوا. You want to open this? فن كانوا فن. No, wait. I don't understand what they are talking about. Three open. What is this? What is this? Three open. What is this? What does it mean? Hocam? Three open and what? Road, road, open. Road? If road open, Open so and go you سوا will سوا. go. If no, you will not go. قريب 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 انت شوف بعدين ان شاء الله. Okay? Okay, go. Not give money, eh? You are my brother. Хорошо, هذا наметим هذا гола. هذا ما في كلام ها؟ Чӣ гуфтӣ? Раҳ ҳуй боша гуфт? You are from? Pakistan. Pakistan है. Pakistan है. Mumbai. Mumbai, Saraiki वाले. Oh. I am Saraiki वाले. علامه اقبال لاهوری ایکو بشناختی محمد اقبال لاهوری؟ محمد لاهوری. اقبال راحولی. No, Lahore, Lahore, no. همه محمد اقبال در جا خوب Muhammad Iqbal Raholi. You know? مولوی اقبال Maulavi Iqbal. Dr. Muhammad Iqbal. Ah, Iqbal. Ah, Sialkot. Kalkut? Sialkot. Pakistan? Pakistan da. قبرش در جای قبرش Da Lahore, قبر Lahore? قبر Lahore مقبرة. تولد کجاش تولد Машаллоҳ, машаллоҳ. یا پاکستانی دیگه نه مشرک بود چه علامه اقبال من تو باید مشرک نبود. Pakistan da xidmat tamam qilgan. حرم. توی بغل کدوم با او پوم نشته کم طرف میده. Машаллоҳ. Узра вақта. Форсӣ таланде? Лаҷанги, лаҷанги. Ина бародарони азиз, ҳоли таксиро. Ҳоли. Ё. Э, бугу ман кунав бугзара одамои хунона. Нов бигзара, бес бугу. Нов одамои худмон машинади. Ира бугу, ҷаста кида. Сабр, ава, ава, ава. Ава. Э, гостиница мерин? Гостиница? Ҳай кинем мо айдум турин. Таджикистани. One year visa. Islam country.